Потому что у нас 45 человек на этом звонке. Абдуллоҷон, аз шумо оғоз мекунем, значит. Хуб, устод, ташаккури зиёд барои ҳамаи нафароне, ки вақт ёфта айни ҳол бо мо ҳастанд. Акмалҷон, дар мобайн буданд, паёмҳо буданд, ки дар сайти, дар Фейсбуки «Пешрафт» то ҳол мо нестем. Онро агар ки шумо медидед. Дӯстон, кӯтоҳ ҳаракат мекунам, дар на зиёда аз 2 дақиқа дар бораи «Пешрафт» сухан ронам ва баъд давом метиҳем. «Пешрафт» ташкилоти ҷамъиятии хайриявӣ аст, аз соли 2011 фаъолияташро шурӯъ кардагӣ ҳаст ва дар нафароне, ки айни ҳол вай ҳастанд, mute мекардем, хубтар мешуд, барое ки якчанд овоз омада истодааст. Фикрам, метавонед одамонро mute кунед. Беҳтарин, ташаккур зиёд. Вы как модератор можете сами выключить. Бале, Акмалҷон, шумо мераҳам. Салому алейкум. Хорошо. Салому алейкум. Алейкум салом, алейкум салом. Хуб, бори дигар, нақшаи суҳбати имрӯзаамон, дӯстон, чунин аст: кӯтоҳ ҳозир як мо ҳисобот пешниҳод мекунем, баъдан мо саволҷавоб мекунем бо духтурон, бо нафароне, ки имрӯз, ташаккури зиёд барояшон, вақт ёфта ба мо ва саволҳои шумо ва саволҳои нафароне, ки дар ин ҷо ҳастанд, ва саволҳое, ки дар Фейсбук мешавад, дар сайти Азия Плюс мешавад, ба онҳо ҳаракат мекунанд ҷавоб диҳанд. Хеле кӯтоҳ: «Пешрафт» ташкилоти ҷамъиятии хайриявӣ аст, аз соли 2011 фаъолият мекунад. Асосан фаъолияташ ба самти маориф ҳаст ва албатта, имрӯза ки вазъияте ки мо дар Тоҷикистон ҳастем, ҳама қувваҳо, ҳамаи вақт кӯмак кардан дар вазъият аст. Ва албатта, боз дар сомонаи пешрафт.тж боз маълумотҳо шумо дарёфт карда метавонед. Ҳозир мехостам имрӯз нафаре, ки тамоми суҳбати моро модерировать мекунанд, кӯмак мекунанд, ки саволҳоро ба нафарони дахлдор пайваст кунанд, акай Аъзамхон ҳастанд. Устод дар аввал худашонро муаррифӣ карданд ва он кас аз як нафар ба дигар кас сухан метиҳанд, ба саволҳо ҳаракат мекунанд модератсия кунанд, ки мо тавонем ба тарзи самаранок суҳбати имрӯзамона гузаронем. Бори дигар ба ҳама ташаккур мегӯям ва бо иҷозати устод ба суҳбатро ба кӯтоҳ барои ҳисобот додан Матлубахон дар давоми як 7 дақиқа, ки ин ҳафта, ин ҳафтаи гузашта, ҳафтаи сипаригашта «Пешрафт» чӣ корҳоро анҷом дод, ва на зиёда аз 2 дақиқа ба Акмалҷон барои ҷиҳати молиявӣ ҳисоб додан ва устод, баъдан боз ба шумо барои пурра роҳбарӣ кардани имрӯза суҳбатамон. Ташаккури зиёд. Апи Матлуба, моро мешунавед? Алло, апи Матлуба. Алло, алло, овози ман омадааст? Бале. Салому алейкум ба ҳама иштирокчиёни муҳтарам. Номи ман Матлуба Салихова, ман роҳбари ташкилоти ҷамъиятии «Пешрафт» мебошам. Пеш аз ҳама миннатдории худро барои ҳамаи иштирокчиён имрӯз карданӣ ҳастам, ки дар ин рӯзҳои барои ҳама мушкил мо якҷоя кӯшиш карда истодаем, ки ба ҳам халқ ва ҳам давлат кӯмаки худамонро расонем. Чӣ тавре ки акай Абдулло гуфтанд, ман мехостам камтар оиди он фаъолиятҳое, ки дар давоми ҳафта давом додем, каме нақл кунам. Тақрибан 5-7 дақиқа мегирад. Хуб, фаъолияти лоиҳаи мо «Ҳамдардем» ба якчанд равия тақсим карда шудааст. Пеш аз ҳама ин кӯмак ба оилаҳои ниёзмандон, ки зиёда ки 14 000 нафарро дар бар мегирад, ва ин ҳафта мо аллакай шурӯъ кардем ба тақсимоти, яъне ки хӯрокворӣ ва продуктаҳое, ки барои тақсимот ҷудо карда шудааст. Дар даруни ин қуттии мо, яъне ки 2 кило, 2 килои биринҷ ва шакар ва чор, яъне ки чор пачка макарон, панҷ адад маскаҳои медицинский, собун, собуни хозяйственный ва парацетамол панҷ донаӣ тақсим карда истодаем. Ва ҳамчунин Орд 10 кило орд. Хуб, ин барои як оила мебошад ва тақрибан, агар ки ба ҳисоби миёна гирем, аз мумкин аз як ҳафта то 10 рӯза, умедворем, ки мерасад. Хуб, дар айни ҳол мо 204 оила ба аллакай тақсим кардем дар ҳамкорӣ бо ҳукумати шаҳр ва дар ҳамкорӣ бо он ташкилотҳое, ки барои мо рӯйхат пешниҳод кардагӣ ҳастанд, яъне ки аз чор ноҳияҳое, ки шаҳри Душанбе ҳастанд, ба ҳамаи онҳо қариби ба ҳисоби баробар тақсим, яъне ки 50 нафарӣ аз ҳар як регион, аз ҳар як ноҳия ҳастанд. Хуб, барои ба ҳисоби имрӯза 204 нафар ва мо кӯшиш мекунем, ки дар рӯзи оянда ин теъдодро ба 300 нафар расонем. Хуб, оиди ҳамкориҳо бо ҳамкориҳое, ки дар ноҳияҳо ва дигар вилоятҳо ба роҳ монда шуда ҳастанд, хушбахтона, бисёри нафарое ҳастанд, ки моро дастгирӣ мекунанд. Ин бисёр хурсандовар аст ва мо ҳам ҳамкориро шурӯъ кардаем дар ноҳия, дар вилояти Хатлон, Суғд, Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияҳои тобеи марказ аллакай ҳамкориҳо ба роҳ монда истода ҳастанд, ҳам аз тарафи ҳамкории ҷиҳати таъмини СИЗҳо табибонро ва ҳам аз тақсимоти хӯрокворӣ барои ниёзмандон. Дар айни ҳол гуфтанӣ ҳастам, ки мо якчанд намуд рӯйхатҳоро ҷамъ карда истодаем ва фикр мекунем, ки ин бисёр муҳим аст. Рӯйхатҳо ба мо аз сайти Пешрафт меояд, аз телефонӣ меояд, ҳамчунин якчанд гурӯҳҳое ҳастанд, ки шаҳрвандон якҷоя шудагӣ ҳастанд. Мо ҳам дар он ҷо ҳамроҳ ҳастем ва аз онҳо, яъне ки, дархостҳоро ҷамъ карда, саривақт ба онҳо ҷавоб дода, аллакай кӯмакро сар кардаем. Аз рӯи рӯйхатҳое, ки ба мо дар сайт пеш омада, яъне ки омадааст, мо аллакай 40 нафарро, ба 40 нафар кӯмак расондем. Бисёриҳошон хӯрокворӣ кати таъмин карда шуданд, яъне ки аз ҳамин қуттиҳое, ки мо тақсим карда истодаем. Бояд қайд кунем, ки якчанд хайрхоҳон ҳамчунин бо мо ҳамкорӣ карда истоданд ва ёрдам карда истоданд, аз ҷумла мағозаи супермаркет, яъне ки сеть супермаркетов Ёвар ба мо ҳаматарафа ёрдам карда истоданд ва мо миннатдории худро ба онҳо миннатдорӣ мекунем, баён мекунем. Яъне ки ҳамин 300 нафаре, ки мо тақсим карда истодаем, пурра дар складҳои Ёвар нигоҳ дошта мешаванд ва аз он ҷо тақсимот карда мешаванд ба чор ҳамон ноҳияе, ки мо номбар кардем. Ҳамчунин аз тарафи Анка Трейдинг чою собуну дигар чизҳо, дигар чизҳои, воситаҳои профилактикаи коронавирус тақсим карда истоданд. Ба онҳо ҳам миннатдории худро баён мекунем. Ҳамчунин магазини онлайн ҳаст, агар донед, Магнит Таҷе, ҳамчунин онҳо ба мо кӯмак карданд ва 3500 маска ба тариқи ройгон барои тақсимоти шаҳрвандон пешниҳод карданд. Ва кӯшиш мекунем, ки дар ҳафтаи оянда боз бисёртар ҳамкориҳоро ба роҳ монем. Ва агар аз шунавандагон хоҳиш доштем, ки масалан, ягон ҳолатҳое мешавад, ки шумо намедонед, ба кӣ муроҷиат кунед, ки кӯмак расондан дар кор аст ба ягон кас ё ба худи шумо, шумо ҳамвақт метавонед дар сайти пешрафт.charity, яъне ки агар хоҳед, боз мо комментариҳо ба менависем, касе ки намедонад сайти Пешрафтро, дар сайт ҳамарӯза обновление карда мешавад, ҳам аз тарафи ҷиҳати молиявӣ, ҳам аз ҷиҳати материалӣ, яъне ки мо ба кӣ ёрдам кардем, ҳамаш пурра вай аст, шаффоф аст, дида метавонед. Ва хоҳиш доштем, ки агар, мисол, хоҳед, ки ба ягон кас кӯмак расонда шавад ё фикр кунед, ки кӯмак лозим аст, метавонед дар сайт, як онлайн заявка ҳаст, дар онлайн дархост ҳаст, метавонед ва бисёр оддӣ аст, метавонед пур кунед, равон кунед, бачаҳои мо аз инҷа гирифта, аллакай дар тамос мешаванд. Ташаккури зиёд. Агар ки дар охири суҳбат, вақте ки, мисол, муҳтарам духтурон тамом мекунанд саволу ҷавобро, агар ба мо ягон савол бошад, мо хушбахт мешавем ҷавоб диҳем. Ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд, апаи Матлуба. Ман ҳозир нишон медиҳам, чӣ хел дар сайт отчёт мешавад, отчёти маблағҳо ва отчёти ки мо дар ба оилаҳо кӯмак мекунем. Шумо метавонед экрани манро дидан. Ҳама мебинад? Бале, мебинем, ташаккур. Дар сайти Пешрафт Вақте ки медароед, отчётность дар он ҷо ҳаст. Отчётности, ки мо гузаронда будем, ба аксияе, ки гузаронда будем, инҷа оилаҳое, ки мо кӯмак кардем, ҳастанд, навистагӣ ҳастем. Ҳозира аксияи мо ҳамдардем, отчёташ дар поён ҳаст. То ҳол мо 217 сомонӣ, 217 488 сомонӣ ҷамъ кардем ва ба 204 оила хайр кардем. Ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам ин отчёти маблағҳое, ки мебиёд. Ин аз чанд платформа, чӣ хеле ки дар ҳафтаи пеш гуфтем: GoFundMe, Сбербанк, Алиф бонк, PayPal, бонки Арван ва дигарҳо ҳастанд. То ҳол мо аз 1492 донор 237 000 сомонӣ ҷамъ кардем ва 46% донорҳо аз GoFundMe мебошанд ва бисёри донорҳо ба Алиф бонк пул мегузаронанд, ин 75% мебошад. Ин статистикаи кӯтоҳ. Бо мо ҳар рӯз пул 14-уми май аз Сбербанк гузаронида шуд. Мо инро ҳам қайд кардем аз Сбербанки Нодир Тошев. Ва ба мо ҳозир компаниҳо ҳастанд, ки кӯмак мекунанд, инчунин Global Leasing ва таъминоти масолеҳӣ. Мо онҳоро ба қайд гирифтем. Ба оилаҳо ва духтуроне, ки мо кӯмак кардем, ин отчёт ҳам ҳаст, ҳозир ба шумо нишон медиҳам. Ҳар рӯз отчёт обновляться шуда мегирад соати 11:59. Ва чӣ хеле ки шумо мебинед, ин отчёт отчёти оилаҳо мебошад. Мо фақат оилаҳои районаш ва инициали ному фамилияшона гузоштем, барои он ки мо намехоҳем номи пурраи одаморо нишон надиҳем. Ҳозир дар сайт 108 оилая мо нишон додем, лекин имрӯз, чӣ хеле ки апи Матлуба гуфтанд, ба дигар оилаҳо ёрдам, кӯмак карда истодаанд. Дар айни замон то бегоҳ ба ман бояд списокро равон кунам ва ман нишон медиҳам. Инчунин мо бо духтурон ёрдам мекунем. Дар аз 11-ум сар карда мо ба 190 духтур хӯрока таъмин кардем ва 50 адад средства индивидуальной защиты. Ин ҳамаш дар сайт ҳаст, шумо даромада метавонед бинед. Ташаккури зиёд барои одамое, ки хайр мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Ташаккури зиёд, Акмалҷон. Боз касе савол дошта бошад, метавонад пурсад ва дар охир метавонем ҷавоб диҳем. Ҳозир устод Аъзамхон, устод, ба шумо сухан. Аъзамхон Акбаров, лутфан, шумо идома медодед. Духтурони муҳтараме, ки имрӯз ҳастанд, шояд шинос карда, саволҷавобро шурӯъ мекардем. Ҳазор раҳмат, устод. Ташаккури зиёд, Абдуллоҷон. Аз дидори ҳамаи шумо хело шод ҳастем. Бисёр хуб маълумот гирифтем ва ман гумон мекунам, ки он коре, ки шумо дар ин шабу рӯзҳо анҷом медиҳед, бисёр кори муфид ва хайру савобам ҳаст. Ва дӯстони азиз, ман бори дигар такрор шавадам мегӯям, ки ин конференсияи мо бо тасмим ва дастгирии ташкилоти хайриявии ҷамъиятии «Пешрафт» баргузор шуда истодааст. Ва ман бори дигар аз фурсат истифода бурда, ба «Пешрафт» ташаккур мегӯям ва ба онҳое, ки ин ҳисоботи хело хушро ба мо доданд, бори дигар ташаккур мегӯям. Хуб, дӯстони азиз, яке аз шохаҳои фаъолияти ташкилоти хайриявии «Пешрафт» ин агар расондани кӯмак ва хайркорӣ бошад, шохаи дигараш, чӣ хеле ки шумо аз конференсияи имрӯзаи мо дида истодед, шохаи дигараш ин баланд бардоштани сатҳи дониш ва маърифати мардуми азизи ватани мо мебошад. Ва ҳамчунин ин конференсия мақсади асосӣ додани маълумоти дақиқ ва маълумоти Қонеъкунанда ба онҳое, ки мехоҳанд бештар ва хубтар дар бораи бемории коронавирус дониш дошта бошанд. Хуб, дар айни ҳол мо дар экран чанд нафарони симои хушдоштаро дида истодем. Инҷо нафароне ки ҳама аз ҳар гӯшаю канори дунё, аз Тоҷикистону дигар давлатҳо пайваст шудаанд, ҳама ҳамватан ҳастем ва ман мехостам, ки як ба як ҳамаи шумоён, кӯтоҳ бошад ҳам, ному насаб ва ихтисоси худро муаррифӣ кунед. Марҳамат, муаллима Гавҳар Саидмуродова, аз шумо оғоз мекунем ва баъд идома медиҳем. Кӯтоҳ худро муаррифӣ кунед барои онҳо, ки моро тамошо Ҳама салом. Ман Гавҳар Саидмуродова, сармутахассиси соҳаи бемориҳои сироятии кӯдаконаи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам ва аз он ҷумла мудири кафедраи бемории сироятии кӯдаконаи Муассисаи давлатии таълимӣ, Донишкадаи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино, дотсент, номзади илми тиб мебошам. Ташаккур. Мо дигаронро гӯш мекунем. Марҳамат, худатонро муаррифӣ кунед, он дӯстон. Умарҷон Азизов, марҳамат, шуморо мешунавем. Салому алайкум як бори дигар. Ман Умар Азизов, Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистонро хатм кардам, баъдан донишгоҳи последипломный Москваро бо ихтисоси хирург ва якчанд муддате ҳам дар Русия фаъолият доштам ва акнун дар Сербия фаъолият дорам. Ва бо сабабе ки вирус дар ин ҷо бениҳоят зиёд паҳн шуд, маҷбур шудем, ки дар ин соҳа кор кунем, яъне кӯмак ба беморони ковид-19. Ва акнун ки мо ин вирусро қариб ки ба нестӣ бурдем, боз баргашта истодаем ба ихтисоси худамон. Айни ҳол шумо дар куҷо қарор доред ва дар куҷо вирусро қариб ки Сербия, Белград. Ташаккури зиёд. Устод Зоҳиршо Қодиров, марҳамат, кӯтоҳ ака, худа муаррифӣ кунед. Марҳамат, мо шуморо гӯш мекунем. Акмалҷон, устода unmute мекардед. Хуб, то он даме ки устод бо сабабҳои техникӣ моро намешунаванд, Зуҳуршо Раҳматуллоев, марҳамат. Салому алейкум, дӯстони азизон. Ман намояндаи Алиф ва Пешрафт. Албатта, мо иштирокчӣ ҳастем ва саволои, баъзе саволот дорем ба духтурони азизамон. Ташаккури зиёд, устод. Фаҳмидам. Муаллима Ахмедова Ҳакима, шуморо мешунавем. Муаллима, гап занед. Ахмедова Ҳакима. Ҳакима. Муаррифӣ кунед кӯтоҳ, ака. Ҳакима Савриддиновна, сармутахассиси Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бемориҳои роҳҳои нафас. Ташаккури зиёд. Ба фикрам, мо тавонистем, ки ҳамаро фарогир бошем. Доктор Ҳаёт, марҳамат, шуморо мешунавем, муаррифӣ кунед худатона. Салому алейкум. Али кафедраи касалиҳои пӯст ва амрозҳои ҷимоӣ, духтури Аки Ҳаёт, овозатон канда канда омада истодааст. Хуб, мо идома медиҳем. Дӯстони азиз, айни ҳол моро дар пахши мустақим аз саҳифаҳои фейсбукии Пешрафт ва Азия Плюс тамошобинони зиёд тамошо карда истодаанд ва ман гумон мекунам, ки имрӯз дар натиҷаи ҳамин конференсия шумо, дӯстони азиз, маълумотҳои кофӣ хоҳед гирифт. Марҳамат, касе монд, ки худро муаррифӣ накард? Касе ки дар эфир аст, монд ки? Можно? Меня зовут Катайон. Можно? Меня Да, зовут пожалуйста. Катайон, фамилия моя Фарамузова, я специалист по общественному здравоохранению. Почему я присоединилась к этой конференции? Сказали, что здесь будут доктора, и я хотела бы узнать, какую тактику поведения мы должны говорить сегодня, потому что пораженных заболеванием, похожим на коронавирус, становится много. И как должны себя вести люди? Вот, собственно говоря, я хотела у врачей вот это узнать. Поэтому я... Спасибо, мы обязательно сформулируем еще раз, зададим ваш Спасибо. Вопрос. Огромное спасибо. Марҳамат, Қамариддин Ҳисомов, мо шуморо гӯш мекунем, муаррифӣ кунед худатона. Моро мешунаванд, Қамариддин? Бале, бале, мешунавам, мешунавам. Бахшиш, камтар дер кардам, нав даромадам, кор буд. Пока что ман Қамариддин Хисомов, ман врач травматолог ортопед, работаю в Москве. В данный момент нас перепрофилировали. Сейчас я в санатории нахожусь. Ну, что еще вам рассказать? Фаҳмо, ташаккури зиёд. Муҳимаш он, ки мо шуморо шиносем, муаррифии шумо дар кор буд. Хуб, ба фикрам, дигаронро бо ҳангоми ба эфир баромаданашон боз шинос мешавем, муаррифӣ мекунем. Ман Аъзамхон Акбаров ҳастам, роҳбари телевизиони Азия, ихтисосам продюсер, баранда ва модератори имрӯзаи суҳбати мо. Хуб, дӯстони азиз, модоме ки мо гуфтем, ки имрӯз мо бо иштироки духтурон, табибон як суҳбате омода месозем барои додани маълумоти дақиқ ва ҳушдор додан ё ки бохабар кардани мардуми азизи Тоҷикистон аз проблемаи коронавирус. Биёед, ин хел мекунем, дӯстони азиз: як соат суҳбат мекунем, ба саволҳои модератор ҷавоб медиҳем ва баъди суҳбат боз ним соат ё ки 40 дақиқаи дигар, агар имкон пайдо кунем, ба саволҳои онҳое ҷавоб медиҳем, ки дар эфири мустақим моро тамошо мекунанд, ва мо кӯшиш мекунем, ки ин саволҳоро ба шумо мутахассисон диҳем ва ҷавобро шунавем. Инак, дӯстони азиз, ба ҳама маълум аст, аллакай аксарияти мардуми, аксарият не, қариб ки ҳама дар Тоҷикистон аллакай медонанд, ки коронавирус дар Тоҷикистон ҳаст ва мо ҳамарӯза иттилооти тоза гирифта истодаем: чанд нафар бемор, чанд нафар фавтида истодаанд. Бинобар ҳамин мо мехостем, ки барои мардум маълумоти дақиқ ва аниқро пешкаш намоем. Ман мехостам суоли аввалинро барои ҳамаи шумо мутахассисони азиз матраҳ созам. Сараввал аз осонаш сар мекунем. Бигӯед, ки нишонаҳои асосии сироятёбӣ бо коронавирус кадомҳоянд? Биёед, дар бораи нишонаҳо, яъне ки симптоматика мегӯянд, дар бораи ҳамин суҳбат кунем. Нишонаҳои асосии сироятёбӣ, биёед, онҳоро номбар мекунем. Марҳамат, Марима Гавҳар Саидмуродова. Нишонаҳои асосии сирояти коронавируси нави COVID-19 аз инҳо иборатанд: якум, ҳароратбаландӣ. Якбора мефаҳмонам, ки калимаи ҳароратбаландӣ чист. Агар ки ҳарорати бадани одам дар вақти чен кардан бо термометр 37,5 ва боло аз он шавад, ин ҳароратбаландӣ. Вақте ки одам дар вақти лам задан гарм мебошад, ин ҳам ҳароратбаландӣ мебошад. Дуюм, сулфаи хушк, сулфаи бесамар мегӯянд, некачественный, без мокроты, сулфаи хушк ва ҳолати нафасдиқӣ пушти тӯш, дар вақти нафаскашӣ танг мешавад ва дигар аломатҳое, ки барои ҳамаи бемориҳои сироятӣ хосанд: ин миалгия, дарди мушакҳо, беҳолӣ, бемодорӣ, мондани иштиҳо, кам шудан ё қайд кардан ёки дилбеҳузурӣ, тошнота ва аз он ҷумла як намуди аломатҳо ҳастанд, ки онҳо дар адабиёт нестанд. Он аломатҳое, ки аз одамон мо шунавида истодем, ин аломати ҳиссиёти маззаи хӯрокро ҳис накардан ва ҳис накардани бӯи он чизе, ки онҳо мехӯранд. Ин ҳам боз як чиз, ки 5-7 фоизи беморон, ки аз сар ин бемориро гузаронданд, бо аломати фазлаи обдор, онро диарея мегӯянд, бо он аломатҳо, ки ин ҳам монанд ба бемориҳои меъдаву рӯда мебошад. Барои ҳамин ҳам, агар ки тамосияти ин бемориро агар фаҳмим, агар роҳҳои гузариш, якум роҳи гузариш ин ҳавогӣ қатрагӣ, хокӣ қатрагӣ ва тамоси маишӣ ва бо хӯрока мебошад. Аз ин сабаб ҳам бемории меъдаву рӯда ҳисоб мешавад, ҳам ба бемориҳои зуком монанд, чи монанд мебошад. Якбора ба саволе, ки якум дода шудаанд, ман ҷавоб дода метавонам, ки организация здравоохранения гуфтанд ку, как савол доданд то саршавем. Ба онҳо гуфтан мехоҳам, ки забони русӣ каде гап занам. Фаҳмотар. Я хочу объяснить те клинические признаки, которые характерны для всех заболеваний, поражающих верхних дыхательных путей. Да, в данный сезон характерен для таких больных. Это все ОРВИ. Но мы знаем, одна из форм ОРВИ, как называется гриппом, он тяжелее протекает. Поэтому мы всегда, инфекционисты, проводим дифференциальную диагностику между гриппом и между новой коронавирусной инфекцией. Основная характеристика гриппа – это симптомы интоксикации, высокая температура. А при коронавирусной инфекции не очень характерна температура. Она повышается, но субфебрильной цифрой. И второе – острое начало. Коронавирусная инфекция, она немножко замедлена. Даже после инфицированности через недельку или через 2 недельки появляются первые симптомы. Поэтому мы, конечно, не должны забывать сезонные заболевания ОРВИ, естественно, и нужно дифференцировать. А эту дифференцировку может только провести врач. Поэтому, когда вы видите, населению мы так и говорим, когда выступаем по радио, по телевидению, когда вы отметили у себя первые симптомы, обязательно не ходить в стационар или в амбулаторию, вызывать на дом врача. Врач определит, что у больного, а потом он будет уже по тактике, куда вести больного или же оставить дома, это его задача. Ташаккури зиёд, муаллимаи азиз. Инҷо устод Ахмедова, ки ман мехоҳам, ки илова кунанд, марҳамат. Ба гуфтаҳои муаллима илова кардани ҳастам, ки аломатҳои клиникӣ вобаста аз ҳолати бемор. Дар ҳар як бемор як хел аломатҳои клиникӣ пайдо намешавад. Барои ҳамин ин якчанд намуди клиникӣ дорад, якчанд намудҳои аломатҳои клиникӣ дорад, ки ба ҳар як ин мо бояд ҳатман диққат диҳем. На ҳама вақт нафастангӣ пайдо мешавад, на ҳама вақт дарди қафаси сина пайдо мешавад. Дар ҳолати ин беморӣ дар ҳолати ҳам сабук, ҳам миёнавазмин ва вазмин мегузарад. Дар ҳолате ки дар яке аз ҳамин аломатҳои беморӣ, чуноне ки аллакай дар боло гуфтанду, аллакай дар тамоми ҷаҳон якчанд маротиба ин аломатҳо гуфта шудагӣ буд, дар вақти пайдо шудани яке аз ин аломатҳо ҳатман мо бояд диққат диҳем, ба табибон муроҷиат кунем ва ҳолати худро табиби оилавӣ аллакай баҳо медиҳад ва оянда ҳамин ҳолатро маълум карда, таъинотро иҷро мекунад. Барои ҳамин гуфтани ҳастам, ки ҳамин дар ҳамин замонаҳо, ки имрӯз ҳамин бемории ковид 19 ҳаст, мо ҳама бояд бодиққат бошем ва дар гирду атрофи худ, ка дар ягон хешу табор ёки аҳли оила ягон намуди, ягон аломати бемор пайдо шавад, мо бепарво бояд набошем, ки то интизор нашавем, ки дигар аломатҳо пайдо шавад. Раҳмат. Ташаккури зиёд. То он ҷое ки мо фаҳмидем, бастаи аломатҳо мавҷуд аст, ки онҳо нишонаҳо, онҳо дар бораи сироятёбӣ бо коронавирус шаҳодат медиҳанд. Хуб, мо гуфта метавонем, ки чӣ хеле ки муаллима боз илова карданд, баъзе аломатҳо дар баъзе одамҳо дида мешаванд, дар баъзе одамҳо дида намешаванд, лекин оё ҳастанд аломатҳое, ки ҳатман дар ҳама инсонҳо пайдо мешаванд ва будани ин аломатҳо худаш барои мо хабаррасон аст, ки мо бояд ки аллакай зангӯла занем? Ҳатмӣ будани нишонаҳои коронавирус, кадом се ё чор нишонаи ҳатмӣ мавҷуд аст, ки мо метавонем гӯем, ки ин ҳатман коронавирус мебошад? Марҳамат, муаллима, марҳамат. Ва ҳар як бемор хусусияти худро дорад. Пайдо шудани як аломат ин гуфти онро надорад, ки дар бемор ҳамин дар бемори ҳамин дар бемор ҳамин беморӣ ҳаст. Дар як бемор вобаста аз рӯзҳо мана назораҳои мо нишон медиҳад, ки дар бемор мана 80, дар 90 фисади беморон аввал пайдошавии ҳарорат мешавад, дар дигар 10-15 фоиз ин фисад вобаста аз инсон, вобаста аз ҳолати инсон пайдошавии дигар аломатҳо мешавад. Масалан, мо дидам, ки якум симптоме, ки дар ин беморҳо пайдо шуданд, дардмандии тамоми устухони бадан ё ки чӣ хеле ки мегӯянд, ломота во всем теле, ин як аломат. Лекин дар фисадҳои бисёре якум яке аломатҳои асосие, ки мегӯянд, ин баландшавии ҳарорат мебошад. Вобаста аз ҳолати вазминӣ ё ки миёнавазминӣ, дар ҳолати миёнавазмин аллакай чанд намуди ҳамин аломатҳо пайдо мешавад, дар ҳолати вазмин аллакай ин аломатҳои клиникӣ зиёдтар мешаванд ва Хусусан ба мо хеле дар ҳолате ки дар бемор нафастангӣ пайдо мешавад, дарди қафаси сина пайдо мешавад, ин аломатҳо аломатҳое мебошанд, ки крик аломатҳое мебошанд, ки мо ҳатман ба беморхона дарӣ карда шудан дар кор аст, ки ин ҳолатҳои таъҷилӣ ҳисоб мешаванд. Ташаккури зиёд. Ягон нафар боз мехоҳад, ки шарҳ диҳад ва илова кунад? Марҳамат, марҳамат, Гавҳар Саидмуродова, овозатон нест. Аломати асос боз илова ба гуфтан мехоҳам, ки аломати асосӣ, ки дахл дорад ба сирояти коронавируси нави COVID-19, ин одышка, зиёд шудани адади нафаскашӣ. Он нафаре, ки то ҳола ҳамин ҳолатро надошт ва дар вақти бемории шадиди вирусии роҳҳои нафас одышка пайдо шавад ва тангшавии нафасбарорӣ, ин як ҳолати асосӣ мебошад. Ташаккури зиёд. Дигарон? Дигар бо илова карданиам, ки кадом вақт ҳамин ҳолатҳо диққатҷалбкунанда мебошанд: он вақте ки дар давоми 5 рӯз, агар ки муолиҷае, ки таъиноти барои дигар бемориҳои шадиди вирусии роҳҳои нафас мо мегузаронем, лекин сабукӣ надод ба дар бемор, дар он вақт мо маҷбурем, ки боз як боз аз нав ҳамин нафасдиқӣ ва зиёдшавии нафаскаширо камтар эътибор диҳем ба ҳамин аломатҳо. Хуб, марҳамат, Умар Азизов. Акай Аъзамхон, ба саволи шумо дар умум карда ҷавоб диҳем. Мутаассифона, ҳамин гуна аломате нест, ягона аломате нест, ки мо муайян кунем, ки махсус дар ҳама беморҳо ҳамин аломат дида мешуд. Агар ки ҳамин хел мешуд, бовар кунед, беҳтарин кор мешуд, ба хотире ки кори моро беҳад осон мекард. Дар умум ҳамин хел мешавад ба саволи шумо ҷавоб диҳем. Ташаккур. Муаллима, чӣ гуфтанӣ хостед? Ахмедова Ҳакима. Бахшиш, имрӯз ки мо бисёр мақсади асосии мо имрӯз баҳс ҳасту мо мардумро бисёртар ва ин маълумотҳо пурра таъмин намоем. Муаллима Саидмуродова гуфтанд дамкӯта ё ки одышка. Акнун одышка дар он ҳолатҳое пайдо мешавад, ки дар фисади ками, мумкин аз 15-20, ай мумкин дигар табибон бо ман розӣ мешаванд, намешаванд, одышка ин ё ки дамкӯта яке аз аломатҳои асосии ин беморӣ не, ин аллакай оризаҳои ин беморӣ ҳисоб мешавад. Осложнение, а забони русиба? Да? Осложнение. Это как осложнение, да. Если больному несколько дней не лучше, высокая температура, наши лекарства, которые назначили, не помогает, у больного начинается появление одышки, появление боли в грудной клетке, нарастает слабость. И, конечно, я уже сказала, может, я неправильно оформила тогда, это уже признак того, что у больного начался осложнение, и он должен обязательно получить стационарное лечение. Ташаккур. Инҷо устод Зуроятшоҳ Қодиров боз илова кардан мехоҳам, ба фикрам. Мешунавед мана? Мешунавем. Дар бораи нишонаҳои асосӣ рафта истодааст. Да, я знаю. Значит, скорее всего, я по-русски буду говорить, если можно. Пожалуйста. Да, нет. Ну, значит, смотрите, по данным статистики, приблизительно около 80% пациентов, значит, заболевание протекает в легкой форме. Хотя еще есть бессимптомное течение, чтобы об этом и даже знать, что у человека есть вирус, но он ничего не чувствует. Приблизительно, значит, 14-15%, значит, вирус протекает очень тяжело, и крайне тяжело возникает где-то у 5%. Ну, большинство из этих пациентов, к сожалению, мы теряем. А что касается вот клинической симптоматики, конечно, и по данным литературы вот, мировой, многие больные, значит, вот, ощущают вот в начале заболевания такое нарушение вкуса, обоняния и вот небольшой кашель, першение в горле. Вот мы с этого должны начинать. Вот. Иногда бывает, что заболевание начинается с какими-то желудочно-кишечными это, с расстройствами. Мы об этом еще будем говорить, потому что механизм вот, нарушения вот это органов пищеварения не совсем ясно. Это прямое попадание вируса прямо через пищу или это через кровь. Это и через кровь. Это еще непонятно еще, это механизм, поэтому над этим еще ученые думают. Вот, поэтому это вот типичные симптомы, вот, типичные симптомы коронавируса на сегодняшний день считают, что это значит кашель, повышение температуры и, ну, одышка, если есть поражение легких. Но при этом мы должны знать, что, значит, кашель, вы уже сказали, что это сухой. Вот. Повышение температуры имеет свои характерные особенности. Не бывает такой высокой температуры. В среднем 38 градусов. Вот, ну, там вопрос был, чем они отличаются, допустим, потому что вот сейчас сезонные, значит, аллергических заболеваний много, там, всякие риниты, там, все прочее. Мы должны их дифференцировать, кроме ОРВИ. Вот, ну, это аллергические заболевания отличаются тем, что, слава богу, они в основном протекают без температуры. Об этом мы должны знать. И на сегодняшний день статистика показывает, у более 90% людей вот, мы видим два или более симптомов. Вот таких малотипичных или малосимптомных составляет мало. Мы еще не должны забывать, что значит у больных, у многих возникает головной боль, который совершенно отличается от других заболеваний. Они чувствуют очень сильные головные боли, причем они 1-2 дня протекают, а потом эти головные боли постепенно утихают. Это особенность этого вируса. Таких болей, вот если больных спрашивают, они раньше не ощущали. Еще есть боли в мышцах и это в конечности, в костях. Они тоже отличаются, они очень сильные. Некоторые, многие больные ощущают, что они не могут даже ходить, они не могут вставать. Вот это есть особенности, вот этой клинической симптоматики. Ну, там много других есть симптомов, мы не будем о них говорить, потому что их много, но у каждого по-своему. Вот. Что касается тяжести течения, вот хотел об этом остановиться. Конечно, у тех людей, которые, значит, старшего возраста, имеют сопутствующие заболевания, это у них более тяжело протекать, это доказано и показано. Вот. Немножко касаясь, вот, может быть, такой медицинскую часть, я хочу вот остановиться на такой момент. Очень часто возникает вопрос, почему, допустим, мужчин чаще болеют, женщины реже болеют, меньше болеют, чем мужиков, почему дети не болеют. Вот, потому что все это кроется в механизме вот, развития этого заболевания. Есть два фермента, или там фермент и белок называется, сафеда. Это ангиотензин, превращающий фермент, вот это врачи знают. И есть так называемый трансмембранная серийная протеаза. Вот это два фермента или два белка. Вот у мужиков их, к сожалению, очень много. И, к сожалению, они больше всего находятся в легком. Почему легкие поражают в первую очередь? Потому что вот этот фермент и вот эти белки, они находятся там. Как раз этот вирус имеет вот такие шипы, вот их любит очень. Как попадает в организм, сразу вот связан с этими белками. Поскольку их больше всего в легких, там в сердце, там в желудочно-кишечном тракте, в печени и это почки, поэтому и органы поражаются больше. А вот этих ферментов, как раз этих белков, у женщин меньше по сравнению с мужиков. Вот почему они меньше заболеют. Ну, у детей еще меньше. Поэтому меньше. Вот основном вот в этом кроется механизм развития или там, скажем, статистика заболеваний. Спасибо. Ташаккури зиёд. Ман гумон мекунам, ки мо ба саволи аввалин бисёр ҷавобҳои мушаххас гирифтем. Гумон мекунам, ки ҳамааш маълум аст, ҳам нишонаҳо, ҳам чизе ки мегӯянд симптоматика. Лекин ба ҳар ҳол мо ҳамчун духтур, ҳамчун табиб, яъне ки шумо ҳамчун духтур ва табиб тавсия медиҳед, ки ҳангоми пайдо шудани дилхоҳ нишонаҳо ҳатман бояд ки аз рӯи эҳтиёт ба табиб муроҷиат кард ва худмуолиҷа накунанд. Ҳатман хоҳ зукоми мавсимӣ бошад, хоҳ коронавирус бошад, фарқаш не, аз рӯи эҳтиёт бояд ки ҳатман ба табибон муроҷиат кард. Ҳамту не, дӯстони азиз? Марҳамат. Марима, марҳамат. Ҳозира. Марҳамат. Дар шароити ҳозира, ки дар зонаи бо забони русӣ с повышенным риском пандемии мо зиндагӣ мекунем, да? Дар зоне ки адади беморон зиёд аст, ҳар як аломате ки ҳозир мо номбар кардем, муаллими муҳтарам Ҳакима Саврзина, аз он ҷо дигарон, ҳамаш диққат ҷалбкунанда мебошад. Лекин табибро ба хона даъват кардан дар кор. Он табиб муайян мекунад, табиби минтақавӣ мегӯем, семейный врач муайян мекунад, ки он аломатҳо, чӣ хел ки муаллим гуфтанд, ба поллинози фаславӣ монанд аст, инро аллергия мегӯянд. Он аломатҳо ба бемориҳои шадиди вирусии роҳҳои нафас ва ё ки узвҳои ҳозима монанд ҳастанд, ё ки ба сирояти нави COVID-19 монанд ҳастанд. Он худаш, ҳамун табиб муайян мекунад, ки куҷо бифирсонад ё дар хона нигоҳ дорад. Лекин ҳама аломатҳо диққат ҷалбкунанда мебошанд дар шароити ҳозира. Ташаккур. Яъне ки мо бояд ки ҳангоми пайдо шудани нишонаҳое, ки мо дар бораи онҳо гуфтем, ҳатман ба табиби оилавӣ, чӣ ки дар урфият мо одат кардем, ба поликлиника ё ки аз маркази саломатии минтақавиямон бояд ки духтурро даъват кунем ва ҳамон духтур аввалин шуда, чӣ ки мегӯянд, диагностика мекунад, фарқияти ин бемориро аз ин беморӣ муайян мекунад ва рафтори моро барои оянда мушаххас мекунад, чӣ мо бояд кунем. Дуруст аст? Албатта. Ташаккури зиёд. Мо идома медиҳем, дӯстони азиз. Ман хотиррасон мекунам, ки мо ба марҳамат, Умарҷон азиз. Акай Аъзамхон, шумо каме нодурусттар фаҳмидем. Барои диагностика, чӣ хеле ки гуфтем, ба ОРВ монанд аст, ба грипп, ба дигар касал монанд аст. Мақсади духтур дар аввал дар диагностика нест. Мақсад тяжесть, яъне вазнинии бемор дар кадом ҳолат аст, мо бояд чӣ кор кунем. Ина ба хулоса меояд, ки ман ина барам ба беморхона ё ин ки ягон дору дар ҳамин ҷо нависам, тамом. Лекин ба фикри шахсии ман, шарт нест барои як дарди гулӯ дар ҳамин ҳолате, ки айни замон ҳаст дар Тоҷикистон, духтур намерасад, мутаассифона, чӣ хеле ки шумо медонед. Ва дар маҳаллаҳо агар гӯем, дар маҳаллаҳои духтуроне, ки маҳаллӣ кор мекунанд, мутаассифона, ҳатто ҳама ин духтуроне, ки дар инҷа ҳастанд, медонанд, ки ҳамон либосҳои махсуси муҳофизатиро як ҳафта мепӯшанд. Ба ҳамин хотир ман дар ҷои дигар шахсоне, ки сабук гузаронида истоданд, риск намекардам, ки духтурро, яъне ки дар ҳоле ки нав гулӯдард сар мешавад, фарёд кунам, ба хотире ки табобат дар аввал мисли ҳама гуна бемориҳои роҳи нафаси вирусӣ мегузарад. Барои ҳамин мешавад ба телефон, яъне ки занг зада маслиҳат гирифт ва баъд ба ягон хулоса омад. Ташаккур, ки маро ислоҳ кардед, мо бисёр хурсанд ҳастем. Марҳамат, гӯш мекунем, Алима. Ман нагуфтам, ки именно табиб биёяд. Албатта, телефоны доверия есть. По этим телефонам доверия люди звонят, и на том конце телефона сидят именно врачи, и они определятся. Но аломатҳое, ки ҳозир мо дар шароити ҳозире, ки адади табибон намерасанд, гуфтаи он кас ҳам дуруст аст. Лекин донистани диққат ҷалбкунанда ин аломатҳои асосӣ мебошад, ки аллакай халқ як чизи нодурустро ба худ муайян кардааст. Яку якбора ҳарораташ баланд шавад, гулӯяш дард кунад, сараш дард кунад, аз дору сар мекунад, худаш худ муолиҷавӣ. Ин ҳам нодуруст мебошад. Бисёр табибон, ки дар беморхона ҳозир кор карда истодаанд, мана динам мо Ҳакима Сабриддинова ки будем, телемост гузарондем бо ҳамаи шӯъбаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, гуфтанд, ки асосан ки бемори бемориро вазбе мегузаронад, ин он нафароне, ки дер омаданд ва худ муолиҷа карданд. Барои ҳамин манъ кардани худмуолиҷавӣ бояд ки телефон занг зананд, муайян кунанд, ки вай дар хона истад ё ҳамун касе, ки дар телефон доверие мешинад, вай худаш муайян мекунад, ки табибро оё фирсонад ё ки бо телефон аломатҳоро шунида муолиҷаро таъин кунад. Хулоса, табиб мебошад. Хулоса, бемаслиҳати духтур ягон бе маслиҳати духтур ҳеҷ кор накунанд. Ташаккур. Мо метавонем, ки ба саволи навбатӣ гузарем? Мо метавонем, ки ин саволи аввалинро ҷамъбаст кунем? Устод, як бор агар ки медонистем, хотиррасон мекардем, ки ҳамон рақамҳои боварӣ чанд ҳастанд, барои бинандагон хуб мешуд, агар бошад ҳамин маълумот. Акмалҷон. Рақамҳои боварӣ, ки асосӣ Вазорати тандурустӣ дорад, 511 мебошад. 511. Да, боз центре, ки дар этажи сеюми ВФА-центр ҳаст, 311. Ташаккур, ташаккур. Хуб, дӯстони азизу арҷманд, ман бори дигар хотир, марҳамат, Қамариддин Ҳисомов ҳастед, оиди нишонаҳо. Масъалаи горячая линия, чӣ хел шумо гуфтетон, агар ки банд бошад, мо аз Москва як командаи духтурони волонтёр ташкил кардаем. Дар командаи мо ҳозир 11-12 духтур. Бо бисёр хурсанд мешавем, агар ки бо дигар духтурҳоям ба мо как бы присоединиться кунанд. Ана уже рекламаи мо дар Азия Плюс ва дар Фейсбук, рақами телефонҳоямон ва списки духтуро уже нашр карда шудааст. Барои ҳамон мехоҳам гуфтан, ки агар ки яке занята бошад. Если будет занято везде, то тогда обращайтесь к нам. Мы постараемся вам тоже помочь по WhatsApp или же по видеовызову. Ташаккур. Оиди нишонаҳо ҷамъбаст кунем. Муаллима, марҳамат. Амин. Нисбати телефонӣ боварӣ, ҳақиқат ба тамоми духтуроне, ки дар куҷое ки набошем, шабу рӯз телефонҳои мо дар тамос аст. Агар телефони боварӣ агар ҷавоби қаноатбахш нагиранд, мо мардуми Тоҷикистон метавонанд ба рақамҳои мо, ки дар сайти Вазорати тандурустӣ аст, муроҷиат карда метавонанд ва консултатсия бо дар тамосӣ дода метавонем. Ин дар шароити имрӯзаи Тоҷикистон ҳаст ва ин кор рафта истодааст. Ба ғайр аз телемосту видеоконференсиё, ҳамаи духтурон дар тамос мебошанд ва ёрдами худро ба халқи худашон расонда истодаанд. Раҳмат. Ташаккур. Бори дигар хотиррасон мекунем, моро мустақиман аз саҳифаҳои фейсбукии Азия Плюс ва Пешрафт тамошо карда истодаанд ва саволҳо бисёранд. Мо қарор кардем дар оғози барнома, ки аввал суҳбат мекунем ва пас аз он ба саволҳои тамошобинон ҷавоб медиҳем. Хуб, дӯстони азиз, духтурони муҳтарам, табибони қадрдони мо, инҷо якчанд маротиба дар бораи вазнин ё сабук гузаронидани беморӣ шумо гуфтед. Ман бисёр мехостам, ки бисёр мушаххас ва ихчам мо фаҳмонем, ки анамин вазмин ё сабук паси сар кардани анимин беморӣ мушаххасан аз чиҳо вобаста аст, аз кадом факторҳо вобаста аст. Масалан, устод гуфтанд, ки ҳастанд нафароне, ки бештари нафароне, ки анамин чизро сабук паси сар мекунанд ва ё ҳатто бенишонаҳо мегузаронанд, ҳастанд нафароне, ки вазнин мегузаронанд. Анамин сабук ё вазнин гузарондани беморӣ аз кадом факторҳо, як, ду, се, чор, панҷ, вобаста аст? Бисёр мушаххас ва ихчам, марҳамат. Марҳамат, муаллима, муаллимаҳо, марҳамат. Аввал Гавҳар Саидмуродова. Дар аввал ман қайд кардане, ки якта телефони доверия ҳаст аз тарафи Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон. Мо онро пайдо кардем, ки барои он нафароне, ки мехоҳанд донистан, 44 636 17 мебошад. То есть тот телефон доверия, который у нас существует при Таджикском госмедуниверситете, он у нас реально каждый день работает суточно. 44 636 17. Акун саволи асосӣ, саволи асосӣ. Бисёртар ҳолатҳои вазбин, ки муаллим дуруст гуфтанд, 5-7 фоизро дар бар мегирад аз рӯи нишондодҳо дар он одамоне, ки масъунияташон паст мебошад. Худо ба шукр, ки дар кӯдакон нест аст, ки бисёр кӯдакони Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи он ки хӯрокаро нодуруст медиҳанд, масъунияташон паст мебошад, норасоии витамини А доранд ва ҳоказо ва ҳоказо мебошад, ки аз рӯи ҳамон мо ин масъаларо яктараф мемонем. Дар одамони калонсол протоколҳое, ки дар мо ҳозир ҳастанд, барои калонсолое, ки синни солашон аз 60 поён ва аз 60 боло, боз протоколҳо маҳдудият дорад. Он нафароне, ки синни то 60 сола доранд ва бемориҳои ҳамрадиф надоранд. Кадом бемории ҳамрадиф ҳозира замона ба ҳолатҳои одамони беморро вазнинтар карда истодааст ва аз он фавт дида истодааст? Ин диабети қанд, аломатҳои доштани бемории музмин аз тарафи қалб ва рагҳои хунгарди дил ва аз тарафи узвҳои нафаскашие, ки хронические заболевания дыхательных путей дорад, аз он ҷумла астмаи бронхиалӣ мегӯем, баъзе вақт туберкулёз ҳам гуфтан мумкин, ин ҳам сабабаят мешавад, вобаста нест аз бемор. Ва дигараш ин бемориҳои узвҳои пешоббарор. Он нафароне, ки аз 60 сола болоанд, як маҳдудияти синну сол, он нафароне, ки аз 60 сола болоянду бемориҳои ҳамрадиф дошта бошанд, ки яке аз сабабҳои асосии ҳозир фавт он нафароне, ки диабети қанд доранд, зиёд шуда истодааст, барое ки патогенези бемории диабети қанд қариб ки монанд патогенези сирояти коронавируси нави ковид 19. Мо дар аввал гуфтем, ки он чизҳое, ки барои специалистҳо мансубанд, мо дар бораи он гап намезанем, барое ки ҳамаи чизҳое, ки ҳозир мегӯем, оммафаҳм бошад. Барои ҳамин ҳам ҳама нафароне, ки аз 60 сола болоанд, бемориҳои ҳамрадиф медоштанд, он бемориҳои ҳамрадиф мутобиқат мекунад, ки ҳолати одам вазнинтар шавад. Аз ин сабаб ҳам 3-5 фоизи одамоне, ки ҳозир фавт дидаанд, онҳо бемориҳои музмин доранд. Яъне ки аксаран, ташаккури зиёд, яъне ки аксаран ҷавонҳо метавонанд, ки ин бемориро бисёр намуди сабук гузаронанд, бенишона ҳам гузаронанд. Аммо инҷо боз як хавфи дигар нуҳуфта аст, ки бигзор ҷавонон осуда набошанд, ки онҳо касал намешаванд. Онҳо метавонанд, ки худашон сироят ёбанду худашон касал нашаванду, лекин нафари дигарро сироят карда бошанд. Албатта, он нафари ҷавон дар куҷо зиндагӣ мекунад? Дар оила. Дар оила одами калонсол ҳам ҳаст ва ҳар рӯз агар ки агар ҳамон сироятиро дораду бо намуди сабук гузаронад, агар вай ҳамчун манбаи сироят мебошад. Сирояти коронавирус дар вақти авҷи беморӣ сироят намеёбад. Сироятёбӣ сар мешавад дар давраи ниҳонии беморӣ, давраи ниҳонӣ, ки 4 рӯз, 14 рӯз, 14 рӯз, 21 рӯзро дар бар ҳозир мегирад. Он дар он вақт аломатҳо нестанд дар одами ҷавон, лекин вай ҳамчун манбаи сироят барои калонсолон мебошад. Диққат ҷалбкунанда, он нафарони ҷавон бояд, ки ҳамин агар ки бо намуди сабук ҳам гузаронанд, самоизоляция, худмуҳофизаткунии муқаррарӣ ёки мустақим мегӯянд, онҳоро дар ҳамун нигоҳ доранд. Инҷо як саволи дигар ба миён меояд, ки агар ҷавоне сироят ёфт, аммо нишонаҳояш нест, ягон аломат падидор нашудааст, вай аз куҷо мефаҳмад, ки вай худро изолятсия кунад, ё ки аз куҷо мефаҳмад, ки вай чораҳои мушаххас андешад? Ки дигарон ҳам ба ин масъала ворид бошад. Дуруст гуфтед, ман ҷавоб диҳам якбора, чунки Шумо ҷавоб диҳед, баъд Қамариддин Ҳисомов. Ҳозир аз рӯи тест системае ки да тест системае ки ҳозир мо муайян мекунем, он ададан кам мебошад, шумо инро медонед. Барои ҳамин ҳам ҳозир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мо бояд, ки ҳамин карантини қатъӣ монем, ақаллан дар як моҳ. Мо ҳамин кӯшиш карда истодем ҳозир, мутахассисое, ки ҳамин аз одамони мутасаддӣ ҳаминро талаб кунем. Мо намедонем, чунки вай аломатҳо надорад, лекин вай барангезанда дорад ё не, чунки вай ташхиси молишакро нагирифтааст. Аз ин ҳисоб мо бояд, ки карантини қатъӣ монем. Ташаккур. Дигарон чӣ фикр доранд оиди ҳамин масъала? Марҳамат, устод Зироятшо Қодиров, марҳамат, устод Қодиров, марҳамат. Слышно, да? Да, слышно, говорите, пожалуйста, мы вас слушаем. Ну, я вот здесь хотел остановиться, у кого там протекает тяжело, у кого легко. Но уже доказано, что есть несколько факторов, которые влияют на тяжесть и течение заболевания. Ну, Какие первый, это вот, факторы? Как сказали, это сопутствующее заболевание. Но кроме сахарного диабета, артериального давления, я бы на место поставил ожирение. Сейчас на это. Почему? Ожирение – это уже воспалительный процесс идет в организме. Понимаете? Уже идет без этого вируса. А когда вирус присоединяется, этот вирус вызывает очень сильный воспалительный процесс во многих органах. Вот эти больные побыстрее, значит, переходят в тяжелую стадию и очень часто погибают. Это первый момент. Второй момент. От чего еще зависит? Конечно, зависит от вирусной нагрузки. А сколько попало вируса? Понимаете, у кого-то меньше, у кого-то много, у кого-то мало. Это уже тоже доказанный факт, потому что уже доказали, что, значит, вот в слизистой оболочке там гортани, глотки, носа очень есть большая такая вирусная нагрузка. И вот о тех белках, которые я уже говорил, у кого-то их больше, у кого-то их меньше, от этого тоже зависит. То, что касается молодым, что они меньше болеют, ну, я не думаю, что это так. Вот, допустим, в России, в Москве очень много молодых погибали, к сожалению, наших земляков, чтобы об этом не знали. Они молодые, здоровые, растущие, поэтому сказать, что молодые нет, но они тоже погибают. Ну, другое дело, что у лиц старшего возраста, конечно, больше сопутствующих заболеваний, поэтому они более тяжело в этом переносят. Ну, еще есть одна вот такая проблема, которую мы должны знать. Мы можем установить у человека там, вот предыдущий вопрос, установить этот диагноз. Но проблема в том, что диагностику, когда надо установить, если мы не лабораторно не подтверждаем, что у человека коронавирус, мы не можем с ним работать нормально по-человечески, понимаете? Потому что есть другая ситуация. У человека есть вирус, у него, допустим, дыхательный насадка развивается в течение там сутки и может погибнуть. Поэтому эта проблема тоже есть. Здесь проблем много. Но диагностика, к сожалению, вот так. По поводу, вот сказали, которые бессимптомные. Единственный вариант, они должны сдавать анализы и выяснить, что у них есть вирус или нет. Тогда мы можем знать, что... Поэтому в Москве сейчас хотят, чтобы, значит, провести такое тотальное тестирование, чтобы выяснить, у кого есть вирус, у кого нет, чтобы изолировать. Иначе мы их не можем изолировать. Они постоянно будут заражать других, и мы всю жизнь будем болеть этим вирусом. Спасибо. Ташаккур зиёд. Марҳамат, ки бо илова кардан мехоҳад? Марҳамат. Можно я? Камариддин, марҳамат. Так, спасибо большое. Вы спросили, как быть людям, у которых нет симптомов. Для этого и придумали общественный карантин. То, что шведская система не сработала, они не запустили карантин, и поэтому их количество смертей, оно равно количеству выздоровевших. А Российская Федерация посмотрела на эту ситуацию и сразу запустила карантин, можно так сказать, объявила общественный карантин, и у нас поэтому сейчас число смертей составляет 1%. Это очень Это хороший. Да, поэтому я вот тоже предлагаю, что тоже нужно будет запустить общественный карантин, и тогда можно выявить, не то что выявить, а люди, которые бессимптомно, у них протекает коронавирус, это тоже не будет страшно для распространения инфекции. Ташаккур. Марҳамат, Умарҷон Азизов. Қамариддинҷон, як мутаассифона як хатои шумо дар ин аст, ки шумо дар Москва бениҳоят зиёд тест мегузаронед. Дар Шветсия ин хел нест. Дар Шветсия фақат ҳамон нафарое, ки аниқ гӯем, ки дар ҳолати вазнин ҳастанд, ҳамонро тест мегузаронанд. Ба ҳамон хотир фоизи фавт нишон медиҳад, зиёд нишон дода шуда истодааст. Айни замон оно ҳар нафареро, гӯем, ки мисли Россия каме агар гулудард бошад, тест намегиранд. Ва бояд системаи Шветсияро аз ба системаи Русия ҳатто муқоиса кардан, ин ҷои ростӣ хандаовар аст, ба хотире ки тамоми шароитҳо дар он ҷо ҳаст. Агар ман дар Россия худам ҳам кор кардагӣ ҳастам, медонам, чанд давлатҳои Авруподам будем, лекин муқоиса кардан, ман бисёр Киселёву Соловьёв иное гӯш мекунам, ростӣ инҷо духтурам ҳастанд, нишон медиҳанд, ки бениҳоят зиёд мо духтурои зур дорем Россия, барои ҳамин фоизи мурдан бениҳоят паст аст. Не, ин хел нест. Фоизи мурдана дар Русия нодуруст нишон медиҳанд, ба ҳамин хотир паст. Баъд бисёри баъд тест мегиранд. Дар ҷои дуюм, ба фикрам, дар ҷаҳон местад аз ҳисоби тест гирифтан, зиёд тестгирӣ. Дар Шветсия фақат одамое, ки бемор ҳастанд ва подозрение дар ковид-19 ҳаст, ҳамонро тест мегиранд. Ҳамоно ҳам ҳамон шахсое, ки вазнин гузаронда истоданд, ҳолатҳои сабук нест. Мақсади оно коллективный иммунитет пайдо шудан аст, яъне ҳама бигзор бемор шаванд, ҳам ақаллан 50-60%, ҳамин сабабгор мешавад, ки яъне ки вирус паҳншавиаш суст шавад. Ташаккур, мо шуморо шунидем. Иловагиҳо ҳастанд. Устод Қодиров, марҳамат. Я просто хотел добавить по поводу статистики смертности. Конечно, в каждой стране есть своя статистика, но на сегодня мы знаем четко одну вещь, что в мире, значит, страдает коронавирусом. Слышно, да? Алло, у нас слышно? На экране что-то появилось, я да, не совсем да, понимаю, коронавирусом страдает около 4,5 миллионов человек в мире. И выздоровели, значит, очень малое количество, ну, погибло, умерло почти 13% среднее это, понимаете, среднее. Но у каждой страны своя статистика, поэтому то, что в России сейчас там такая небольшая смертность, а вы еще смотрите на статистику выздоровления, около 20%. В Германии смотрите статистику выздоровления, почти 90%. Поэтому еще рано считать, говорить о смертности. Это очень рано. Поэтому еще мы долго будем это считать. Это предварительные, еще непонятные. И еще как, кто как считает. По поводу тестирования, ну, я думаю, что в России тоже большие проблемы по поводу тестирования. Но другое дело, что особенно в Москве многие люди сами добровольно идут и это сами сдают тесты. Понимаете? Вот это немножко это увеличивает количество. Спасибо. Масъалаи омор, ташаккур зиёд, устодони азиз. Масъалаи омор дар ҳақиқат ин як масъалаи хоса аст. Чӣ хел омор мебаранд, чӣ хел ба қайд мегиранд. Намедонам, дар Тоҷикистон ин масъала чӣ гуна аст, лекин дар дигар давлатҳо гумон мекунам, ки дар масъалаи омор ҳанӯзам ин давлат бо ин давлат шояд ки баҳсам кунад. Чӣ хеле ки Умарҷон Азизов саволи баҳсноки худро гуфтанд, мақсади асосии конференсияи имрӯзаи мо он маълумотеро мо бояд ба мардум бидиҳем, ки барои онҳо фаҳмо бошад. Албатта, ин суҳбат суҳбати сифр ихтисосӣ нест ва мақсади асосии суҳбати мо ин додани маълумоти шаффофу дақиқ барои баланд бардоштани фаҳмиши мардум ва донистани мардум оиди коронавирус. Инҷо бисёр саволҳои аҷоибро ҳангоми баромади худ устодон шумоён қайд кардед ва ин албатта вобаста ба диагностика ва ташхиси аниқи будан ё набудани сирояти коронавирус дар бадан аст. Ва ман бисёр мехостам, ки инҷо аз таҷрибаи дигар давлатҳо, ки мана шумо ҳамватанони мо дар Сербияву Россияву дигар давлатҳо фаъолият мекунед, аз таҷрибаи шумо ҳам шунида бошем, ки ва албатта Тоҷикистон ҳам оҳиста оҳиста таҷрибаи худро пайдо карда истодааст. То кадом андоза ин дуруст, ман наметавонам ки баҳо диҳам, лекин дар ҳамин суҳбат ман бисёр мехостам, ки аз шумо шунида бошам, ки ташхиси аниқ, яъне ки точная диагностика чӣ хел сурат мегирад ва кадом услубҳоро мо беш аз ҳама истифода барем, ки гӯем, ки дар ин инсон, дар ин бемор коронавирус ҳаст ё не. Ман дар назар дорам таҷрибаи дигар давлатҳо дар муқоиса бо таҷрибаи Тоҷикистон. Марҳамат. Таҷрибаи Тоҷикистонро ман гап занам. Марҳамат. Он тест системае, ки дар аввали пандемия ба мо Федератсияи Россия фирсонд аз тарафи Роспотребнадзор, ҳассоснокии он тест система камтар мебошад ва барои ҳамин ҳам дар давоми қариб 3 ҳафта тӯл кашида мо молишакро мегирифтем аз ҳалқ ва алоҳида аз бинӣ, лекин таҳлил манфӣ нишон медод ё ки бо забони русӣ сомнительный нишон медод. Ҳозира тест системае, ки аз Хитой гирифтаем, вай се карат ҳассоснок мебошад бо усули ПЦР. Вай ҳам ҳозир ҳамкасбон аз Ӯзбекистон оварданд ва аз ин ҳисоб ҳозир баъд аз гузарондани тестҳое, ки бо усулҳои ҳассосноке, ки бо усули амплификатсия мегӯем, ПЦР диагностика ҳозир гузаронда истодаанд, нафари адади тасдиқшудагон зиёд мешавад. Аз ин ҳисоб, агар ки оморро ҳаррӯза ҳаррӯза дар Фейсбук мехонедон, дар дигар омор адади беморонро зиёд нишон медиҳад. Ин як кори хайри ҳамкасбони ӯзбек, ки ба мо тест системаи ҳассоснок оварданд. Яъне ки шумо гуфтанӣ ҳастед, ки адади тест системаҳо на он қадар зиёданд. Инро ба эътибор гирифтан дар кор. Мо Федератсияи Россия нестем, ки ҳама ба як аломат, чӣ хел ки дӯст гуфтанд, рафиқомо гуфтанд, ки ҳар як аломат ба мо тест система. Ҳоло то он дараҷае мо нарасидем. Барои ҳамин мо тест системае, ки ҳозир гирифтем, камтар эҳтиёт, эҳтиёткорона кор мебарем, лекин хушрӯ ҳастанд. Ман ҳозир даже гуфта метавонам, ки дар куҷо тест система мегузаронам: дар ҳама вилоятҳо ва аз он ҷумла дар шаҳри Душанбе, Институт профмедицины наздаш ба назди Вазорати тандурустӣ ба ҳаст республиканский СЭС, якум этаж, мегирад тест система аз хоҳишмандон. Ки хоҳад, ка рафта гирад. Ташаккур. То он ҷое ки ман шуморо дуруст фаҳмидам, дар марҳилаи аввале, ки он тест системаҳое, ки ба Тоҷикистон ворид шуда буданд, шумо гуфтед, ки вайҳо натиҷаҳои шубҳанок нишон медоданд. Шубҳанок ва манфӣ нишон медоданд. Ба фикри шумо, анамин шубҳанок ва манфӣ нишон додани анамин тест системаҳо, ман намедонам, ё истеҳсоли куҷо буданд? Федератсия Россия. Хуб, шумо гуфта метавонед, ки ана ҳамин шояд ки сабаб шуд, ки мо ба онҳо сахт бовар кардему шояд ки дер ба мубориза пардохтем, дер эълон кардем? Албатта, вақте ки ҳамкасбон аз Ӯзбекистон омаданд, ман бо онҳо ҳозир кор карда истодаам, онҳо ҳам ҳамин гапро гуфтанд. Аз Федератсияи Россия он тестҳоеро, ки гирифтанд, онҳо ҳам 2 ҳафта, 3 ҳафта ложноположительный, сомнительный дод, отрицательный дод. Дар масъалаи тест системаҳо, аммо чӣ хеле ки ман медонам, то он ҷое ки ман огаҳ ҳастам, ба ғайр аз экспресс тестирование, яъне ки ба ғайр аз истифодаи тест системаҳо, боз ПЦР диагностика аст, яъне ки ПЦР ташхис. Наход ки Ҳангоми тест система дуруст нишон надодан, ПЦР диагностика ҳам онро тасдиқ накарда бошад. Не, мо танҳо ПЦР мегирифтем аз рӯзи аввали беморӣ. Ҳаро, ҳамун ПЦРҳо ҳам шубҳанок буданд. Аз хусусиятҳои экспресс-тест мебошад. Бо забони высокочувствительный метод диагностики, это ПЦР-диагностика, она считается экспресс-тестом. За 2-4 часа определяет ответ. И вам дает диагноз. Марҳамат, дигарон даст. Можно, да? Да, пожалуйста, устод. Да, значит, смотрите, какая ситуация. Ну, в Китае, конечно, сейчас накопился очень большой опыт. У них вначале тоже были проблемы с тест-системой, к сожалению, там, потому что погрешность на сегодняшний день составляет где-то 10-30%. В Российской Федерации тоже, когда вот появилась вот эта эпидемия, ведь начали все лаборатории, все заводы выпускать свои тест-системы, соответственно, некоторые из них были усовершенствованы. И, соответственно, вот такая ситуация возникла. Сейчас, конечно, стали более-менее на это обращать внимание и стало лучше. Вот. Ну, и другая история. Вы правильно заметили, что, допустим, есть страны, которые не имеют возможности тестировать много. Вот и Таджикистан, там другие страны, не только Таджикистан. Поэтому здесь есть два момента, которые должны учитывать организаторы здравоохранения и чиновники, или государственные. Первый момент, конечно, надо уповать на клинической картине, на врачей, чтобы поставить диагноз. Второй, на самосознание людей, на изоляцию, понимаете, на карантин. У нас очень много своих еще традиций, которые вы сами прекрасно знаете, и они губят. Но я вот знаю, что у человека папа умер, он от коронавируса, ему делали это, сын сделал дыхание в рот в рот, понимаете, не врач, понимаете, вот до такой степени дошли. Мало того, что мы там обнимаем своих умерших, и там на похоронах все собираемся, на свадьбах, вот такие вещи происходят. Вот на этих вещах нужно обращать внимание, что уменьшить все это, иначе это, понимаете, будет бесконечно. Спасибо. Охир надорад. Ташаккур. Марҳамат, Гавҳар Саидмуродов, шумо чӣ гуфтанӣ будед? Баъд Ахмедова Ҳакима, муаллима азиз, марҳамат. Учитывая, конечно, я извиняюсь, учитывая, конечно, наши традиции, но вы же задали точный вопрос о тест-системах, а те традиции, это, конечно, самоизоляция. То, что мы говорим, то, что вся Европа, Азия, Россия, мы говорим, самоизоляция. Вот это самый и накладывание жесткого карантина. Вот нам потом будет меньше больных и меньше смертности. А насчет тестов я ответила, вот как я уже знаю, с этим делом я имею дело. Я вот несколько дней уже с профессионалами узбеками работаю. С 8 числа я была на брифинге, с 9 были тоже на брифинге со всеми специалистами узкими, с узкого профиля. Мы с ним работаем, мы с ним, ну, они молодцы, опыт, который у них есть, они нам передают, но все складывается плюс наши национальные традиции. Как муаллим говорит, да, и чтобы вот, учитывая всю национальную менталитет наш таджикский, узбекский, азиатский, мы должны, конечно, самоизолироваться и, конечно, придерживаться жесткого карантина. Пока этого не будет, у нас число больных будет расти. Мы вот такой вывод делаем. И вывод на будущее не очень хороший. Если мы будем вот так ходить по городу без масок, посещать, да, рестораны и так далее. Все должно быть закрытым. Муаллима азиз, аз гуфтаҳои шумо ман чунин хулоса мебарорам, ки модоме ки шумо гуфта истодед, ки аз Ӯзбекистон мутахассисон омада бо табибони мо машғулиятҳо гузаронида истоданд, аз ин гуфтаҳои шумо бармеояд, ки табибони Ӯзбекистон дар мубориза бо коронавирус муваффақтар ҳастанд. Албатта. Ба фикри шумо, барои чӣ? Ба фикри шумо, кӯтоҳакак, барои чӣ? Барои чӣ? Мо ҳамсояҳои наздик ҳастем, лекин барои чӣ ин хел ҳолат ҳархела аст дар Ӯзбекистону дар мо? Мо машғулият нагузаронда истоданд. Бо забони русӣ, ки оммафаҳм мебошад, ман фаҳмонам, они передают тот опыт, который они приобрели за полтора месяца своей работы с борьбой с коронавирусом. Первый опыт они нам тоже нам подсказали. Если не будет строгого карантина, то число больных будет расти, число госпитализаций и число, конечно, умерших. Для того, чтобы карантин накладывать, надо, чтобы и силовики участвовали. Да, вот все службы должны участвовать. И другое, то, что они нам Помогли, это им спасибо, но они нас не обучают. Просто по их методу мы сейчас в Вазорати тандурустӣ, как Министерство здравоохранения, переняв их опыт, мы создали рабочую группу, централизованный, оказание медицинских услуг тем больным, которые под ИВЛ находятся. Вот мы каждый день едем вот куда нам нужно поехать, и по телемосту каждый из докторов докладывает состояние тяжелого больного, и мы им даем консультации. Вот их опыт мы переняли. То, что хорошее, мы переняли от них. Неделю. Я вижу, там вопросы идут. Сколько еще они будут у нас? Еще неделю они у нас. Спасибо. Умарҷон, марҳамат. Таҷрибаи Сербия. Агар ки ростша гӯем, касе дар Ӯзбекистон буд, медонад, ки уровни, яъне сатҳи тибби Ӯзбекистон аз Тоҷикистон баланд аст ва инро паноҳ кардан ин ҷои чӣ надорад. Ба ҳамин хотир бояд мо реалист шем ва гӯем, ки дар он ҷо, яъне ки, бисёр ҳастанд духтурони бақувват ва системаи здравоохранения, яъне тиббӣ, дар тиббӣ пул зиёдтар ҷудо мешавад ба ин дар ин масъала. Ин як. Баъд мехостам дар бораи саволи якуме, ки буд, дар бораи муайянкунии роҳҳои муайянкунии беморӣ. Асосан ду роҳ асосан истифода мешавад, дар умум кӯтоҳ гӯем, ин ПЦР ва ИФА. ПЦР дар аввал, дар рӯзҳои аввал мешавад, ки тез муайян кунем, ки ҳамин шахс бемор аст ё ки нест. Ва саволи дигар дар инҷа ба миён меояд, ки оё ҳамун шахсе, ки ҳамин ПЦР мегирад, техникаи гирифта намедонад ё ки не. Ҳамин буд яке аз сабабҳое, ки дар аввал, мутаассифона, яке аз сабабҳое, ки бисёр ложноотрицательный баромаданд дар аввал. Ва методикаи ИФАе, ки ман гуфтам, иммуноферментный, намешавад, ки дар рӯзҳои аввал истифода барӣ, мутаассифона. Бояд антитела якчанд вақт меравад, ки ба вуҷуд биёяд дар хуни мо. Дар рӯзҳои ҳафтум, ҳаштум мешавад, ки дар рӯзҳои чорум аллакай мешавад гирифта, чорум, панҷуме, ки шахс бемор шавад. Лекин дар ин ҳолат аллакай фикр мекунам, ки клинически уже қариб ки маълум мешавад. Ҳамин қадар. Ташаккур, ташаккур. Марҳамат, муаллима Аҳмедова, марҳамат. Ман бо доктор Умарҷон ҳақиқатан розӣ ҳастам. Чӣ ки хостам гуфтани, ин кас гуфтан. Дар вақте ки тестҳо дар мо ба қадри ё ки муаллим, устод профессор катям розӣ ҳастам, вақте ки дар мо тестҳо дар миқдори лозимӣ нест, аллакай мо марзи аввал ба клиникаро мегирем, клиника мегирем. Вақте ки клинический диагноз не, клинически у больного есть симптомы, мы должны обязательно думать об этом. Вот еще правильно он сказал, какой день заболевания. Кроме того, какой день, еще и правильность взятия анализа. Это очень важно. Как правильно взяли анализ, как правильно его достали. Это очень важные моменты, которые мы должны учитывать. Поэтому вот в нашей ситуации, в ситуации Таджикистана, стопроцентный взятый тест, я думаю, не обязательно. И второй момент. Вот узбекские коллеги приехали, у нас в республике тоже работает очень много врачей. Я думаю, они неплохо работают. Поэтому опыт узбекских врачей просто нам было на помощь. Мы, ни один врач в Таджикистане не сидит, они всегда занимаются, они общаются, они читают интернет, они берут материалы и занимаются. Но узбекские нам только подсказали, как они работали. У них совершенно было другое условие. Каждый вы, все вы знаете. Совершенно другое условие в связи с карантином. У нас немножко другое условие. Поэтому я все-таки, пользуясь случаем, хочу сказать всем нашим врачам, которые работают, огромное спасибо. Они работают, они принимают все опыты многих врачей, и Китай, и Россия, и Израиль, и Америка, и Италия. Они читают, они выходят, они разговаривают. У всех, у каждого из нас. Поэтому я думаю, что опыт узбекский нам помогли, но я думаю, мы сами должны были, конечно. Муаллимаи азиз, ташаккури зиёд. Вақте ки инҷо сухан дар бораи таҷрибаомӯзӣ аз духтурони Ӯзбекистон рафт, манзури ин мавзӯъ аз дар он нест, ки мо духтурони худамонро қадр намекунем. Ягон кас дар бораи ин сухан нагуфта истодааст. Мо албатта ба духтурони худамон бовар мекунем. Ин худаш бемории коронавирус ҳамин хел беморӣ аст, ки Ягон кас ба ин чиз тайёр набуд ва мо бешаку шубҳа боварӣ дорем, ки табибони мо ҳам, чӣ хеле ки мегӯянд, в бою, ҳангоми муҳориба омӯхта истодаанд ва роҳу услубҳоро албатта омӯхта истодаанд. Инҷо гап дар бораи паст задани шаъну шараф ё ки дониши духтурони маҳаллӣ, духтурони тоҷик намеравад. Мо онҳоро дӯст медорем ва бовар мекунем. Марҳамат, Қамариддин Хисомов, марҳамат. Так, по поводу отрицательного теста я бы хотел добавить. Вот, например, получается, вы все правильно сделали. Вы забрали мазок, но при этом у вас получается отрицательный результат. Вот я бы хотел вам рассказать про одну из причин, почему тест оказывается отрицательным. Дело в том, что существует два пути проникновения нового типа коронавируса. Это через верхние дыхательные пути, где вирус остается в области орофарингеальной области и непосредственно попадает в легкий. Это второй путь. Когда инфекция сразу поступает в легкий, то там получается это матовое стекло. Симптомов еще нет, но инфекционный агент уже в легком, он уже дает эффект. По сути дела, это и есть форма болезни. То есть, почему? Вот поэтому, если человека будут тестировать с помощью мазка задней стенки глотки, чтобы найти вирус, то ничего не найдут, потому что вирус попал непосредственно в легкие. Вот я бы хотел. Я хотел бы уточнить, уважаемый, да, Камаридин, я хотел бы уточнить, может быть, где-то мои знания не позволяют мне до конца это понимать, но а как может вирус, непосредственно минуя носоглотку, минуя верхние дыхательные пути, сразу же попасть в легкие? Простите, может, если я задал я неправильный вопрос. Нет, ваш вопрос правильный. Он может попасть, потому что если у вас мукозальный иммунитет в бронхиальных поверхностях слизистой оболочки, он хороший, то тогда легкий сразу может попасть. Ну, опять-таки, через рот, через дыхание? Да, через дыхание, конечно. Барои ки то он ҷое ки ман медонам, то он ҷое ки ман матлабҳо хондам, мақолаҳо хондам, беш аз ҳама вирус аввал ба димоғу ба узвҳои гулӯю нафаскашӣ медарояд ва, агар хато накунам, то якчанд рӯз дар он ҷо боқӣ мемонад ва баъд оҳиста поён мефарояд. Аз ин бармеояд, ки ин маълумоти нодуруст аст. Биёед, ҳамин чизро мушаххас мекунем. Ин дуруст аст. Барои ҳамон ин вирус, ин дуруст аст гуфтагиятон, лекин барои ҳамон якчанд форма ҳаст. Агар ки ин хел мешуд, ҳама формаҳошон як хел мешуд, то есть коронавирус як намуди симптоматика фақат медод. А инҷа ба ҳозир се-чор намуд дорад. Барои ҳамон, из-за того, что мукозальный иммунитет хороший, поэтому сразу может легкий тоже попасть. Ну, подумайте об этом тоже. Ташаккур. Марҳамат, Малима Ахмедова. Дар ҳамин ҳолатҳо ҳозир табибон розӣ мешаванд, бронхоальвеолярный лаваж мегӯем. Аз бронхоальвеолярный лаваж гирифта, моее ки дар роҳҳои нафас ҳаст, дар ҳамин ҳолат мо инро ба ҳамин ташхис, тест гузарондану мо мумкин аст, ки дар он ҳақиқатан будан, набудани ин ковид 19 маълум карда мешавад. Хуб, марҳамат, дигарон. Устод Қодиров, марҳамат. Ну, вот по поводу этой дискуссии, что можно сказать? Вирус может попасть, но все равно попадать через дыхательные пути, это однозначно. Но другое дело, что, значит, человек, допустим, приходит к вам через неделю, когда у него уже все симптомы развивались, в это время, может быть, дыхательные пути вот верхних, может быть, его нет, не будет, или вообще их меньше, да? Это первое. Второе, значит, мы должны знать, четко понимать, что попадание вируса в дыхательные пути в легкие, это не означает, что сразу он вызывает там изменения. Это доказано, что вирус в любом случае попадает сначала в кровь, через дыхательные пути, через пищеварительный тракт. Попадает в кровь, потом через кровь он попадает к этим клеткам, и тогда начинает размножаться в этих клетках и начинает вызывать сильную такую воспалительную реакцию. Поэтому вот механизм на сегодняшний день вот такой, что вы попал в легкий сразу весь, но я еще раз повторяю, что, значит, в легкий почему, значит, страдает, потому что там вот это Ферменты и белки, которые я говорил, там их очень много. И этот вирус очень тропен, любит эту, вот, понимаете, троп называется, тропность вот, в медицинском языке. Из-за этого. Ну, здесь, конечно, мы должны понимать, что это вирус всего существует несколько месяцев, 3-4 месяца. Мы еще многие вещи не знаем. Даже ученые, которые имеют большие лаборатории, мощные, они тоже очень много вопросов. Каждый день выходит по 20-30 больших статей. Там, если посмотреть, многие вещи непонятны, неизвестны. Поэтому мы еще много будем изучать, изучать, изучать. Спасибо. Ташаккур, устод. Ташаккур. Марҳамат, илова ҳастанд? Ташаккур. Ман хотиррасон мекунам, мо дар бораи ташхиси коронавирус сухан карда будем ва устодони азиз, муҳтарам табибон фикру ақидаҳои хешро иброз доштанд ва ман гумон мекунам, ки тамошобинони азизи мо, ки айни ҳол моро мустақиман тамошо мекунанд, саволҳои зиёд дода истодаанд. Ман бори дигар хотиррасон мекунам, ки мо аввал мавзӯи асосиро баррасӣ мекунем ва барои саволу ҷавоб албатта вақт ҷудо мекунем. Шумо хавотир нашавед, мо кӯшиш мекунем, ки саволҳои шумо беҷавоб намонанд. Як саволи дигар ман мехоҳам аз шумо, мутахассисони азиз, пурсида бошам. Ман кӯшиш мекунам, ки онро ба забони тоҷикӣ ба ҳар ҳол гузошта бошам. Формулировкаи диагноз мегӯянд ку, ҳангоме ки касал аз ташхис гузашт, аниқ шуд, ки масалан сабабгори асосии бемории вай ин сирояти коронавирус. Анамин ташхис вақте ки дар графаи диагноз дар таърихи беморӣ духтур менависад, ман таҷрибаи дигаронро намедонам, лекин то он ҷое ки ман медонам, духтурони Тоҷикистон, агар ман хато кунам, маро ислоҳ кунед, дар Тоҷикистон духтурҳо анамин будани сирояти коронавирусро дар ташхис, дар диагноз қайд намекунанд. Яъне ки ва ё менависанд двухсторонняя, допустим, пневмония ва бо ҳамин кофӣ. Магар дар диагноз навиштани масалан новая коронавирусная инфекция ва баъд осложнениҳоро навистан дуруст нест? Кадом формулировкаи диагноз дуруст аст? Чӣ хел диагноз менависед шумо, масалан, Сербия, Россия ва Тоҷикистон? Марҳамат, муаллима. Барои ташхисгузорӣ барои ҳамаи табибон бо забони русӣ гап занем, международная классификация болезней ҳаст, ин таснифоти байналмилалии бемориҳо, ва аз рӯи он худи бемории сирояти коронавируси нави ковид якчанд адад саркарда, якчанд номенклатура дорад. Аз ин ҳисоб ҳозир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон агар ки тест система мусбӣ бошад, агар мо ҳамин хел менависем: сирояти коронавируси нави ковид-19 ва аломати асосии ориза бо аломатҳои он. Мисол, новая коронавирусная инфекция COVID-19, двухсторонняя бронхопневмония, дыхательная недостаточность второй, третьей степени и другие сопутствующие заболевания. Яъне навишта истода. Агар ки тасдиқ нашуда бошад, агар ягон табиб, барои ягон табиб иҷоза дода намешавад, ки агар ки анализ набошад, агар шумо ҳамон сироятро монед. Мо, мисол, сироятшиносон бе ташхис, бе тасдиқи ташхис мо ташхис намегузорем. Муаллимаи азиз, муаллимаи азиз, одамоне ки ҳозир мебароянд, дар дасташон выписка ҳастанд, дар он ҷо ҳамин аломати асосии ин беморӣ навишта шудааст, лекин муолиҷа ҳамчун сирояти коронавируси нави гузашта истодааст. Аз ин бармеояд, ки на ҳама бемороне, ки имрӯз ба беморхонаҳо мераванд, на ҳамаи онҳо 100% аз ташхис мегузаранд ва на ҳамаи онҳо дар диагноз ташхиси сирояти коронавирус навишта шудааст. Яъне ки фақат оризааш навишта мешавад, лекин сараввали анамин диагноз навишта намешавад, барои он ки ташхис нест, ташхис муайян накардааст. Барои ҳамин дар бораи коронавирус унҷо сухан нест, танҳо оризаша менависану, лекин ҳамчун коронавирус муолиҷа мекунанд. Дуруст аст? Қоидаи ҳамаи бемориҳо: аввал ташхис тасдиқ шуданаш дар кор, баъд он ташхисро мемонад. Лекин ҳама медонад, ки муолиҷае, ки дар выписка менависанд, муолиҷаи ковид-19 мебошад. Ташаккур зиёд. Дигарон чӣ ақида доранд? Марҳамат, устод Қодиров. Устод, шуморо гӯш мекунем оиди анамин масъала. Устода намешнавем мо. Так, слышно? Слышно, говорите, пожалуйста, нас слушаем. Значит, COVID-19 это уже вирус, это диагноз. Поэтому правильно сказал муаллима, что пока мы лабораторно не подтвердим, мы не можем, даже не только в Таджикистане, да в любой стране мира не можем поставить диагноз, к сожалению. Понимаете? Поэтому авторитетные вот, ученые мира уже написали, несколько публикаций было по этому поводу, что в мире сейчас то, что пишут официально в любой стране, количество больных на 8-10 раз больше, чем они пишут, потому что многие не тестированы, не диагностированы. Это в таких передовых странах. Поэтому, значит, если нет, к сожалению, лабораторного подтверждения, мы не можем поставить диагноз. Поэтому что остается? Пневмония, двусторонняя пневмония, больной или выздоровел, или умер от двухсторонней пневмонии. Другого выхода нет. Ну вот насколько, спасибо. Спасибо. Насколько я знаю, я тоже среди врачей работаю, мои однокурсники, мои друзья до сих пор в системе находятся. Но насколько я знаю, большинство больных, которых они выписывают, они их выписывают по улучшению клинических показателей. То есть без лабораторного диагноза, то есть подтверждения или отсутствия коронавируса. Это правильно? То есть можно ли говорить, что больной вылечился только судя по клиническим показателям? Прошу вас, Марҳамат Умарджон. Умарҷон Азизов, марҳамат. Намешавад, акай Азамҷон, Азамхон, мутаассифона, мо вақте бояд ҷавоб диҳем, ки отрицательный бурояд, яъне ки дар анализи гирифтагӣ, ақаллан ПЦР гирифтагӣ бошад. Агар идеально гӯем, с обратной транскрипция аста, ҳамин хел методика, ба фикрам, дуруст гуфтам. Лекин мутаассифона, агар реалист бошем, мо дар Тоҷикистон ҳастем. Барои ҳамон ман медонам, бисёр ман гап мезанам бо духтурони Тоҷикистон, клинически нигоҳ мекунанд, ҷавоб медиҳанд ва дигар роҳ нест, ба хотире ки нагрузка аст дар беморхона, бояд ҷавоб диҳӣ ва бемори нав қабул кунӣ, дигар намешавад. Бояд якум кор ҳамин бошад, ки фаҳмондадиҳӣ шавад, яъне ба ҳамун шахси бемор меравӣ хона ва 10-14 рӯз пас аз сиҳат шудан ҳатто ба берун намебароӣ, яъне изолятсия мекунӣ худата, бо дигар шахсон контакт намекунӣ. Ҳамин чиз бениҳоят муҳим аст. Ҳамин агар мо фаҳмонем, бениҳоят хуб мешавад, ҳам гӯем ки паҳншавии вирус паст мешавад ва ҳам гӯем экономично мешавад, расход камтар мешавад. Ман гумон мекунам, ки ин то як андоза хавфи худро дорад, барои он ки гӯем нагӯем, беморон баъди шифо ёфтан, шифои клиникӣ ёфтан, сатҳи фаҳмиши гуногун доранд ва ё риоя мекунанд тавсияи духтурро, намекунанд. Ин аст аллакай саволи калон аст. Бале, дуруст аст. Марҳамат, дигарон ҳамин. Ҳамин ҷавоб, барои ҳамин гуфтам, ки агар мо ҷавоб надиҳем, патсиент қабул карда наметавонем. Проблема дар ҳамин аст, дигар Яъне ки чӣ хеле ки русҳо мегӯянд, замкнутый круг. Бале. Сарбаста, давраи сарбаста. Марҳамат, Гавҳар Саидмуродова, муаллими азиз, шуморо мешунавем. Дар аввал мо гап задем, ки бисёр нафарони беморон дер мебиёянд, баъд аз ҳаштум, нӯҳум рӯз, ва аз ин мебарояд, ки давраи изолятсия дар беморхона тамом мешавад. Ин як. Дуюм, дуруст гуфтанд табиб, ки аз шароити мо вобастагӣ бисёр дорад ва он чизе ки он кас гуфтанд, самоизолятсия дар утоқи алоҳида, агар ки ҳамон ҳолатро агар ки ташкил карда тонанд, лекин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар як хонавода сета, чорта оила зиндагӣ мекунад, кадом самоизолятсия мешавад? Аз ин ҳисоб аз табибон мо муроҷиат карда, ба табибон муроҷиат карда мегӯем, ки давраи сироятнокии беморро нигаҳ доранд дар беморхона, лекин шароит ҳозир камтар душвортар мебошад аз ҳисоби нарасидани ҷой. Барои чӣ мегӯям? Бисёр намудҳои сабук ҷойро банд мекунанд, лекин аз рӯи гуфтаи ҳозира намудҳои сабук дар хона бояд табобат ёбанд, дар самоизолятсия. Нафароне ки бо аломатҳои вазнини беморӣ меоянд, ба онҳо ҷой намерасад. Ташаккури зиёд. Марҳамат, Қамариддин. Можно минуточку? Но тогда получается, что доктор Умар прав, когда говорит, что, выписывая больных, нужно предупреждать их о том, что они должны еще 14 дней изолироваться. Обязательно. Они Тесты мы не делаем. Я к чему это спрашиваю? Мы даем рекомендации населению, и мы, значит, должны там отметить, если вы находились в больнице и выписались в хорошем самочувствии, еще 2 недели вы должны попытаться изолировать и соблюдать все необходимые меры, потому что мы не знаем, что там. Права я или нет? Обязательно, дорогой доктор, мы даже в протоколах это отметили, что после стационара еще 14 дней человек после стационара должен в самоизоляции находиться. Потому что сейчас, если мы говорили раньше, до 14 дней, дни изоляции больного до 4 недель. Поэтому мы предупреждаем даже в протоколах. Но вот наш еще одну секундочку, извините, я вас перебью. Вся проблема в том, что наши протоколы недоступны. Мне легче найти московские протоколы, легче найти, у меня сейчас на руках американские протоколы, но я не могу найти протоколы или алгоритмы наши. Их, может быть, можно разместить так. Я работаю над тем, чтобы делать послание населению, и я должна опираться на эти протоколы, но я их не могу найти. Хорошо, обязательно. Вы наши координаты знаете? Сейчас над протоколом до 20 числа мы работаем вместе с Всемирной организацией здравоохранения. Мы некоторые изменения ввели, и после этого мы на сайт пустим наши протоколы. Спасибо. Ташаккур, марҳамат, Умарҷон. Акай Азамхон, дар бораи оне ки шахсон, яъне ки ответственность намегиранд пас аз сиҳат шудан, яъне ки 14 рӯз намеистанд хона, бояд дар ин ҷо ҳукумат аллакай кор кунад, коркунои орган кор кунанд. Дар дигар, масалан, дар Сербия ҳамин хел аст. Шахсере ки агар ки рекомендация додагӣ ҳастанд, яъне ки бояд ҳатман набурояд аз хона ба шароити асабое ки бемор аст 14 рӯз ё ки намедонам чанд рӯз, вақте ҳамун шахс баромад, 120 000 динар, қариб 2000 доллар мешавад, ба фикрам, штраф дорад якум бор, дуюм бор зиёдтар, сеюм бор ҷавобгарии ҷиноятӣ дорад. Ҳатто мумкин бисёриҳо донед, футболист аст, ҳамин хел Реал бозӣ мекунад, Йович, ҳамуна новобаста аз оне ки ҳамун қадар, гӯем ки, чӣ дорад, знаменитый одам аст, машҳур аст, ҳамун ҳам ҳатто ҷарима карда истоданд, яъне ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида истоданд. Бояд фаҳмонед, ки агар ки накардед ҳамин корро, мо шуморо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашем. Хуб, ин як масъалае аст, ки дар ҳақиқат бояд ки тамоми аҳли ҷомеаро водор созад, ки дар бораи ин масъала мо гап занем, бештар сухан кунем, бештар фаҳмонда диҳем, барои он ки агар беморро муолиҷа кардем ва он бемор баъди аз беморхона баромадан 2 ҳафта боз изолятсия накунад, фоидааш чӣ мешавад, ман намедонам. Вобаста ба ҳамин, суоли дигари барномаи мо ҳам ҳамин буд, ки то кадом муҳлат бемор метавонад, ки дигаронро сироят кунад баъди шифо ёфтан. Инам, ба фикрам, як масъалае аст, ки мо онро бояд камтар муҳокима кунем. Баъди шифо ёфтан оё бемор метавонад, ки барои дигарон хавф эҷод кунад? Марҳамат, Қамариддин, шумо. Я, да, можно я добавлю? Мы уже перешли на другую тему. Основной вопрос был про диагностику и стоит ли писать диагноз в выписке. Я бы хотел ответить на этот вопрос. Да, конечно, прошу вас. У нас в Российской Федерации пишется два вида диагноза, то есть ставится по МКБ-10 два вида кода. Это U07.1, то есть COVID-19 вирус идентифицирован, или же U07.2, то есть COVID-19 вирус не идентифицирован. Я думаю, что в Таджикистане тоже нужно это писать, потому что пациенты поступают с клиникой, ковидной клиникой, но при этом пишут другой диагноз. Ну, это я не могу понять, почему так. Марҳамат, мутахассис, марҳамат, устод. Да, доктор очень важный вопрос затронул. Дело в том, что там есть и другая ситуация, вы должны знать. Человек там лежит вот с симптомами ковида. Одно дело подтвержденное, там государство выделяет эти деньги. Если пишем, что не ковид, там же сумма-то очень большая. Поэтому, значит, об этом надо тоже подумать. Поэтому им тоже пишут, что перенесить заболевание. Ну, хотя бы все симптомы, он лежал даже в больнице, в реанимации, то тогда такие ситуации пишут, потому что из экономических соображений тоже. Там, я не думаю, что уже с Минздравом это уже договоренность есть. По поводу, значит, срока заразности пациента. Значит, стандарт на сегодняшний день такой, что больной после выписка минимум должен 2 недели изолироваться. Значит, когда он выписывается, он становится менее опасным, менее заразным. Но когда еще он 2 недели изолируется, становится наименее опасным. Это не означает, что через 2 недели он уже вообще безопасный, понимаете? Потому что мы вирус не можем вылечить, вирус в организме будет долго. Вот если это больные, которые лежали в больнице и в реанимации лежали, выписались, вот с ними, когда мы разговариваем и с ним наблюдаем, что с ним происходит, они в течение 2-3 месяцев себя очень плохо чувствуют. Понимаете? Недомогание, какие-то слабости, нарушение аппетита и все прочее. То есть не так просто это после выписки из стационара. Поэтому минимум 2 недели должна быть самоизоляция. Это в России это 100% делают так. Это и в рекомендации пишут. Марҳамат, оиди ҳамин мавзӯъ, марҳамат, муаллима. Микрофон включите, пожалуйста. Да, марҳамат, мо шуморо гӯш мекунем. Сабаби техникӣ ба фикрам. Марҳамат. Да. Я тоже согласна с Малимом. Минимальный срок изоляции после стационара 14 до месяца. Но есть данные по новым монографиям, по новым литературам, по новым статьям, что если есть диарейный синдром, вирус выделяется в течение 3 месяцев от человека, который был заражен этим вирусом. Поэтому, исходя из этого, человек должен придерживаться личной гигиены, самоизоляции, если мы говорим до 14 дней после стационара, если срок заразности он в стационаре придерживался, но этот срок до месяца должен быть. Чуть-чуть удлинен. Ташаккур. Я считаю так. Ташаккур. Ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд. Ман гумон мекунам, ки мо як саволи бисёр мубрамро матраҳ. Можно в этом плане еще один вопрос задать? Я извиняюсь врачам. Дело в том, что сейчас некоторых больных дома, и диагноз, как правило, не ставится. Вот у меня есть, допустим, родственница, которая сейчас лечится, там и эти матовые стекла есть, и пневмония есть, и нарушение обоняния есть, но нету, значит, теста. Вот в этом случае какой карантин дома после лечения? Спасибо. Очень хороший вопрос. Марҳамат. Я хочу ответить на вопрос. Камариддин, марҳамат. Не, муаллима хай ҷавоб диҳам, баъд ман ҷавоб. Да. Я хочу ответить на ваш вопрос, потому что вы, наверное, таджикский язык не знаете, мы об этом говорили. Не только ваша родственница, многие больные сейчас находятся дома. И об этом врачи знают, да? Но они каждый раз, когда к ним обращаются вот родственники этих больных, очень просят, чтобы этот больной был в изоляции, в полной изоляции, потому что многие больные не хотят в больницу лечь. Они сами не хотят, желания нету в больницу лечь, потому что условия дома, конечно, лучше. Но когда ставится диагноз ковида, мы знаем, значит, надо пригласить бригаду. Есть бригады, четыре бригады, например, в Душанбе, что состоит из эпидемиолога, инфекциониста, медсестры и водителя, четверо человек. Они приезжают, берут тест, чтобы подтвердить и сказать, сколько. Поэтому у них и диагноза нету, выходит, да? Но они же лечатся как ковидовские больные. Поэтому палка о двух концах получается. Вы должны вызывать, не, самолечением не заниматься. Нас лечат врачи, я хочу об этом сказать. И вы говорите, врач, который приходит, говорит: «Не выходите», врач говорит: «Идите, сделайте рентген, идите, сделайте КТ, сдайте кровь на свертываемость». Это врач говорит, извините, это реальность. Я все понимаю, не только ваша родственница, мы тоже лечим больных по телефону. Вынуждены, потому что они обращаются, нам звонки каждый день, мы сидим на телефоне. Но мы говорим, самоизоляция строгая должна быть. Раз вы хотите, желание имеете дома наблюдаться, пусть за вами один человек, чтобы все меры предосторожности он соблюдал. А вы же в семье живете, ваша родственница в семье живет. Поэтому надо от врача просить, чтобы вас госпитализировала, вашу родственницу, если у вас не придерживаетесь самоизоляции. Спасибо. Ташаккур. Есть еще мнение? Камариддин, марҳамат, фикри шумо. Я хочу сказать зрителю то, что вы спросили, что какой вид карантина можно соблюдать, если у вас, даже если тест был отрицательным или же не делали теста, Но у вас идет пневмония коронавирусная, то есть на КТ она уже подтверждена. Получается, КТ в данный момент сейчас, на основании КТ ставится 90% случаев. То есть 90% случаев КТ дает правильный диагноз по поводу пневмонии коронавирусной. И в вашем случае вам уже не нужно думать, о каком виде карантине, а нужно соблюдать один единственный карантин, который в данный момент сейчас при коронавирусной инфекции. Здесь в данный момент нужно сделать гипердиагностику, чем не додиагностику. Поэтому вам нужно сейчас максимально изолироваться и соблюдать карантин, который при коронавирусной инфекции. Спасибо. Я это поняла. Про коронавирусные инфекции мы все это соблюдаем. Речь шла о том, что когда вот этот человек может выйти. В ВОЗовских документах стоит, что если на протяжении, значит, определенного времени у него улучшилась симптоматика, прошла температура, 7 дней уже нет, то он уже, в принципе, может выходить. Я вот это имею в виду. А то, что когда больной и все карантинные мероприятия соблюдаются, это вне всякого сомнения. По выздоровлению, как вот в этом случае считать, что человек выздоровел? Если мы выписываем из больницы, мы говорим еще 2 недели. В данном случае, когда мне считать эти 2 недели после улучшения симптоматики? Я еще раз повторяю, вы должны тест поставить после выздоровления. Вот какое время вы сказали, надо обязательно после двух отрицательных тестов, тогда можно общаться с другими людьми. Поэтому все акцентируется на взятии анализа. Спасибо. Вобаста ба оне ки дар Тоҷикистон ба ҳама тест намерасад, шояд ки боз тавсияҳои дигар ҳам пайдо шаванд, лекин дақиқан мо медонем, ки одамон дар хонаҳои худ муолиҷа карда истоданд, онҳоеро, ки ба беморхона ҷо накарданд. Одамон баъди беморхона ба хонаҳои худ баргашта истоданд ва ҳамоно мо гуфта истодаем, ки тест намерасад, яъне ки ташхиси аниқ нест. Яъне ин маънои онро дорад, ки мо то ҳол ҳам дар ҳолати хавфу хатар зиндагӣ мекунем. Ҳамту не? Марҳамат, фикротон бошад, гӯед, Умарҷон. Мехостам фикри шахсии худро гӯям оиди саволи додагии нафар. Мутаассифона, намешавад, катоен навистагӣ. Ҳамин қадар метавонам гӯям, ки чӣ хеле ки медонед, аслан вирус пас аз сулфа кардан паҳн мешавад. Аслан, агар фекалияро ҳисоб накунем, ба хотире ки он бисёртар ба худи ҳамон бемор бисёртар зарар дорад, яъне ки баъд гирди атрофаш, лекин ин проценти бениҳоят паст аст. Ба фикри шахсии ман, вақте ки шахс умуман тамоми, яъне ҳамн сулфа заданаш бас мешавад, аз ҳамин рӯз ҳисоб кунем, як 14 рӯз. Ба фикри шахсии ман, ҳамин аст. Яъне ки ӯ дигаронро аллакай сироят карда наметавонад. Бале. Ташаккур. Фикри дигарон, муаллима Ахмедова, шумо ба фикрам чандон розӣ нестед. Марҳамат. Баъд аз беҳтар шудани ҳолат, аллакай гуфтан мутахассисо, баъди ҳолати беҳтар шудани бемор на кам 2 ҳафта, аллакай устод гуфтана, на кам аз 2 ҳафта бояд ин изолятсия дошта бошад. Баъди 2 ҳафта бо муддати чанд вақте гуфта наметавонам, ки ҳамин одам ба дигар кас зараровар аст, нест. Барои ҳамин доимо меъёрҳои профилактикиро мо бояд истифода барем. 2 ҳафта гузашт ё ки баъди беморхона 2 ҳафта гузашт, ман сиҳат шудам, гуфтан лозим нест. Ин дар як муддати муайян мумкин як моҳ мешавад, якунум моҳ мешавад. Мо бояд меъёрҳои профилактикӣ, аз якдигар дур, истифодаи ниқобҳо, меъёрҳои санитарии эпидемиология истифода бурда, худро ё хешовандони худ, наздикони худро бояд ҳимоя кунем. Лекин бо бисёр масъалаҳо мебарояд, ки ана бемор тамоман сиҳат аст, ягон аломатҳои клиникӣ надорад, ин аллакай сиҳат шуд. Не, ҳатто ки аломатҳои клиникӣ надошта бошадам, ягон шикоятҳо надошта бошадам, мо то 2 ҳафта то беморӣ, 2 ҳафта то баъди беморӣ, 28 рӯз ин меъёрҳои изолятсияро истифода бурданамо дар кор аст. Ташаккур. Қамариддин. Дар статсионари мо беморони хоб рафтагӣ, ки 3 ҳафта шуд ё 4 ҳафта шуд, то ҳолаташон уже кин кай соз шудагӣ. Лекин то тесташон отрицательный набурояд, мо ба ё ҷавоб наметиҳем. Марҳамат. Қамариддин, Қамариддин, ба фикри шумо 100% розӣ ҳастам, лекин шумо, ман медонам, аз они Россия то тест якумаш мошинҳои ёрии таъҷилӣ, вақте ки ба хона таклиф мекунед, мошини ёрии таъҷилӣ мебарад, КТ мекунад, тори рост КТ мекунад, санҷишҳоё мегиранд, дар ҳолати дар компютери томографӣ маълум кардани пневмонияҳо онро ба беморхона бистарӣ мекунанд ва вобаста аз ҳолати бемор, мана чӣ хеле ки гуфтӣ, то манфӣ набудани тестҳо аз беморхона ҷавоб дода намешавад. Лекин боз як бор дигар ҳамин шароити Тоҷикистонро гуфтан дар кор аст, ки мо ин хел чи надорем, шароит надорем, ки беморро 2 ҳафта, 3 ҳафта нигоҳ дориму баъди тести манфӣ доштанашон ҷавоб диҳем. Якум асосаш ҳам ки на ҳама беморое, ки мо ҳозир бистарӣ мекунем, 100% тест гирифта мешавад. Барои ҳамин дар вақти ҷавоб шудан ду ё се маротиба ин тестҳои гирифтан ҳам шароит надорем. Ҳозир дар ҷумҳурӣ бисёритар бо аломатҳои клиникӣ ё ки садҳо бо шукр компютер томографҳо ҳастанд, дар ҳар шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ҳастанд. Бо компютери томографӣ мо ташхисро гузошта истодаем. Барои ҳамин, лекин дар 7 рӯз, 8 рӯз, 10 рӯз ҷавоб додани беморон мо бо назардошти ҳолаташон метавонанд 2 ҳафта хобраванд, метавонанд 10 рӯз хобраванд, метавонанд зиёдтар хобраванд. Рухсатии беморон фақат бо назардошти ҳолати бемор рухсатӣ карда мешавад. Лекин агар ки мо шароите, ки дар Россия, дар Москва доштан, ҳар як бемор ба якчанд маротиба тест гузаронда метавонистем, ин албатта беҳтарин, беҳтаринҳо мешуд. Раҳмат. Умарҷон, марҳамат. Умарҷон, овоз нест, овоз нест. Овоз. Мо Умарҷонро намешунавем. Ман ба Қамариддин мехостам як савол диҳам. Бародари азиз, чӣ хеле ки ман бисёр ҳамкоро дорам дар Русия ва мо дар алоқа ҳастем, мутаассифона, барои чӣ ҷавоб наметиҳанд? Сабаби асосиш дар ҳамин аст, ки ҳамун бемор ҳамун ПЦР супоридагӣ аст, лекин натиҷаша 2 ҳафта интизор аст, 2-3 ҳафта интизор аст. Сабаби асосӣ дар Русия як моҳ пас аз табобатгирӣ истодани беморон асосан дар ҳамин аст: ҷавоби тест дер меояд. Ба ҳамин хотир аст. Барои он хотире нест, ки сиҳат шудааст, тесташ як бор отрицательный баромадагӣ, ду бор отрицательный баромадагӣ аст, ҷавоб надодагӣ ҳастанд, боз гипердиагностика кардисиан сеюм, чорум бор. Барои ин нест, барои дер омадани натиҷаи, яъне ки анализаш аст. Ба ҳамин хотир дар Русия дер ҷавоб дода истоданд. Лекин ин шароитҳо, чӣ хеле ки муаллима гуфтанд, дар Тоҷикистон мутаассифона умуман нест. Ҳатто гӯем, як моҳ ҳам интизор шуда намешавад, мисли Русия. Мутаассифона. Устод Қодиров, марҳамат. Вот, да? Значит, здесь нужно так посмотреть. Да, в России проблемы с этими ожиданиями, с тестами были дальше, были большие, но сейчас, слава богу, сейчас сроки уменьшились. Ну вот это проблемы были. Ну вот вопрос, который мы обсуждаем, я бы вот разделили на две части. Мы немножко отошли от проблемы, которую вот вы задавали, этот вопрос задавали. По поводу, значит, как быть больным, которые, значит, перенесли это заболевание. Вот надо, вот самое основное, я считаю, что вот два момента. Первый. Одно дело стандартная ситуация, когда больного привозим, тестируем, лечим, выпишем. А другая ситуация, когда, значит, нет теста, но больной страдает этим, или дома лежит, или в другом месте. Мы знаем, что он болен коронавирусом. Что, вот как быть с этими больными? Он будет заражать окружающих. Вот это самая главная проблема. Те, которые там в больнице, там тестом, понятно. Вот с ними как надо быть. Таких больных очень много. Вот особенно в таких странах, как Таджикистан, даже в Дагестане, вот в России даже такие, понимаете? Вот с ними как надо быть. Вот, вот это надо обсуждать, я думаю. Вот в этом плане. Потому что этот больной, он заражает всех, думает, что просто он болеет вирусом или там какой-то ОРВИ или там что-то насморком, на этом все. Вот проблема в чем. Вот это надо обсуждать. Бо назардошти он камбудиҳое, ки мо муҳокима карда истодаем, мо гуфта истодаем, ки дар Тоҷикистон шароит тамоман дигар аст. Инҷо намояндагони Вазорати тандурустӣ ва ҳамаи шумо албатта инҷо ҳузур доред. Пас чӣ бояд кард? Ягон мо метавонем, ки ягон тавсияи мушаххас диҳем, ки чӣ бояд кунем? Я поэтому сказал, что, значит, да, я извиняюсь, я поэтому сказал, что, значит, должно быть общественное сознание, и люди сами должны понимать, что если он болен, он должен изолироваться. Если он не понимает, окружающие родственники должны его изолировать, выделить отдельное помещение по возможности, отдельную посуду, как полагается, правильно? Ему должны принести еду, вот, проветривать помещение, увлажнять воздух, вот, чтобы меньше люди к нему ходили. Ну, как по всем правилам, понимаете, чтобы не заразили окружающих. Вот об этом мы говорим, потому что мы знаем, что значит, ну, летом кто будет пневмония или весной там вы приезжали. Значит, есть это вирус. Поэтому вот об этих вещах надо это передать людям, чтобы знали об этом, что не заразили окружающих. И окружающие. Мо хело зиёд, мо хело зиёд бояд меҳнат кунем, ки ина дар зеҳни мардум ба таври бояду шояд ҷой диҳем. Умарҷон, марҳамат. Бори дигар такрор мекунам, акай Аъзамхон, ки ба фикри шахсии ман, пас аз оне ки шахс сиҳат мешавад ва охирон сулфаи худро мезанад, ба фикри шахсии ман, бояд ақаллан як 14 рӯз дигар изолятсия кунад худашро. Ин фикри шахсии ман аст. Ташаккур. Муаллима Саидмуродова, шумо ягон тавсия доред? Бо назардошти муаммову бо назардошти шароити Тоҷикистон чӣ тавсия карда метавонед? Марҳамат. Ман ҳам ҳамфикрам ҳастанд бо табибе, ки ҷавон ҳастанд, лекин бисёр доно будиянд, ки минималӣ 14 рӯз, максималӣ то 3-4 ҳафтая инро нигоҳ доштан дар кор, самоизоляция. Ташаккур, ташаккур, ташаккури зиёд. Агар дигарон дар анамин масъала дигар фикр надошта бошанд, ман боз як, марҳамат, инҷо боз як нафари дигар, Муродҷон Гадойбоев, ба мо ҳамроҳ шуданд. Хуш омадед, шуморо мешунавем оиди ана ҳамин масъала. Ҳо, бале, бале. Овозатон наомада истодааст, мо шуморо намешунавем. Шумо масъала чӣ хеле ки тадқиқотҳои охирон маълум кард, дар дигар давлатҳо ба монанди Амрико ва Аврупо дар 14 рӯзе ки бемор ҳаст, бемор вирус аз бадан мебарояд ва ягон боқимондаи вирусҳо дар организм наомад. Ва анализое ки ПЦРое ки месупоранд, таҳлилое ки месупоранд, вай қисмҳои муайяни вайроншудаи вирусҳоро ёфт мешавад, ки вай одам зарар надорад, аз рӯи тадқиқотҳое ки дар охир гузаронда шуд. Барои ҳамин дар муддате ки 14 рӯз гузашт, метавонад ки одам сулфа монад, метавонад ки одам беҳолӣ, бемадорӣ ва дигар симптомҳо монад, лекин вай одам аллакай ба дигар одамҳо хатарнок нест, ягон ҷои ташвиш нест. Гуфтаи шумо таҷрибаи ки? Шумо аз таҷрибае ки гуфта истодаед? Таҷрибаи аз таҷрибае ки доктор Араш, профессори Университети Колумбия аз Ню Йорк, ба мо ҳар рӯз дарс мегузоранд ва таҷрибаҳои он кас ва аз таҷрибаҳое ки Европа ҳастанд, аз он ҷо. Дар Тоҷикистонам ҳамин суҳбатро бо доктор Араш чанд маротиба нишон додам, лекин ман дида истодам, ки инҷо нафарон чандон розӣ нестанд бо гуфтаҳои шумо. Қамариддин, шуморо мешунавем, баъд муаллима Ахмедова. Ташаккури зиёд. Агар ки ин гапҳоя то 15 мая мегуфтем, мумкин ки дуруст мешуд, лекин ҳамин 15 май маълум шуд, ки як бемори дигар дар Россия повторно поступить кард, госпитализировать карданша. Вай дута тести манфӣ дошт, вай ба хона ҷавоб додан, 16 рӯз пас бо коронавирус кардӣ снова госпитализировали. Ҳозир маълум нест, намедонанд, ё ки ин беморӣ рецидив дод или же она заразилась. Ман ин саволотонба хостам ҷавоб диҳам. Ташаккур. Муаллима Ахмедова, ба гуфтаҳои Муродҷон Гадойбоев розӣ ҳастед? Дар хай, инҳо мумкин аллакай таҷрибаҳои бисёр доранд. Доктор Араш ҳам баромадҳояшо ман бисёр гӯш мекунам. Мумкин на ҳама вақт розӣ шуданамо мумкин, барое ки Ҳақиқат ба саволи ҳамин кас рост ҷавоб диҳем, мо бояд аллакай мо таҷриба дошта бошем. Ҳоле мо таҷрибаи бисёр надорем, наомӯхтаем, лекин аз таҷрибаҳои ҷаҳонӣ, чӣ хеле ки Қамариддин гуфтанд, аллакай бисёр беморон ё ки дар ҳолати ҳамин Тоҷикистон ҳам ҳаст, баъди ҷавоб додан бо ҳолати вазмин шуда ё ки ба хуруҷ гирифта омаданд. Барои ҳамин баъд аз 14 рӯз, 15 рӯз, 16 рӯз барои мо гуфта наметонем, ки баъд аз 14 рӯз ин бемор тамоман сиҳат аст ва вай хатар ба гирду атрофи худ дорад. Барои ин бо ба мо вақт лозим аст, бо омӯхтанамо лозим аст, донистанамо дар кор аст, ки мо ба ҳамин савол ҷавоби қатъӣ диҳем. Раҳмат. Ташаккур, ташаккур. Дӯстони азиз, муҳтарам ҳамсӯҳбатҳои гиромӣ, гумон мекунам, ки мо ҳар як сухане ки гуфта истодаем, ҳар як ибрози ақидае ки карда истодаем, ба манфиати шунавандагон ва бинандагони мо аст. Инҷо як саволи бисёр аҷоибро бардоштанд дар масъалаи дубора сироят ёфтан. Анакнун, мутахассисони азиз, бигӯед, ки то кадом андоза омори онҳое ки дубора сироят ёфтаанд, дар Тоҷикистон бисёр аст ва умуман оё баъди муолиҷа ёфта, шифо ёфтан, баъди тестҳои мусбӣ гирифтану ба хона ҷавоб додан, оё кас метавонад, ки дубора сироят ёбад? Якумаш, омор чӣ гуна аст дар Тоҷикистон ва умуман ҳамин омора ягон кас бурда истодааст ё не? Ва дуюмаш, агар ҳа бошад, пас ҷавоб диҳед, ки метавонад ё не вторичное инфицирование, повторное инфицирование. Марҳамат, муаллима Саидмуродова. Ҳоло дар бораи ин савол омор нест аст, чунки нав мо кора сар кардем, 2 ҳафта, сеюм ҳафта рафта истодааст. Лекин як чизро гуфтаниам, ки масъунияте, ки баъд аз бемории ковид 19, ҳамчун дигар масъунияти дар дигар бемориҳои сироятии роҳҳои нафас, вай номуваққатӣ мебошад, вай қатъиян якумрӣ намебошад. Барои ҳамин ҳам мумкин аз нав сироятшавӣ дар давоми то 3 моҳа мешавад. Лекин мо ҳоло ҳеҷ кас намедонем, дар Аврупо ҳам, дар Федератсияи Россия ҳам ҳоло намедонад, ки оё пандемия, ки ҳозир рафта истодааст, боз такрор мешавад ё не. Дар он вақт мефаҳмем, ки он нафароне, ки ҳозир бемор буданд, оё бемор мешаванд ё не. Ин саволи кушода мебошад. Барои ҳама, барои ҳамаи давлатҳо. Барои ҳамаи давлатҳо. Марҳамат, устод Қодиров, шумо чӣ ақида доред? Значит, что я хочу сказать? Да, действительно, в мире где-то около шести, уже, по-моему, седьмой случай, вот повторное заражение или рецидив. Но здесь нужно думать о двух вещах. Первый, значит, 100% мы еще не знаем, что вот после этого заболевания иммунитет появляется или нет. Ну, хотя большинство считает, что иммунитет есть. Но некоторые считают, что не у всех может быть полноценный иммунитет. Понимаете? Возможно. А второй, рецидив заболевания. Возможно, человек лечится, не до конца может быть вылечиться, где-то вирус остался, дал рецидив. Вот это два момента, которые, значит, пока всех это смущает по поводу вот повторных заражений. И сейчас на них действительно нормального такого научного ответа нет. Сейчас об этом люди думают, и ученые еще, почему вот человек повторно заболел. Вот. Если повторно заболели, это значит, это плохо, значит, на этого вируса нет иммунитета, это плохо. Но с другой стороны, это так не бывает, понимаете? Поэтому вот такие ситуации единичные бывают. Ну и может быть особенность организма, но это надо, ну, не совсем до конца понятно. Бармеояд, ки ба ҳар ҳол, ташаккур, бармеояд, ки ба ҳар ҳол мо аниқ ҳа ё не гуфта наметавонем айни ҳол. Да. Дигарон чӣ ақида доранд? Марҳамат, Умарҷон, таҷрибаи Сербия, Қамариддин, Муродҷон. Марҳамат, Умарҷон Азизов. Масъалаи оне ки иммунитет ҳосил мешавад ё ин ки не, аниқ ҳосил мешавад, ба хотире ки шахсе ки сиҳат ёфт, чӣ хеле ки медонем, мо зидди ин вирус дору надорем ва ягона чизе ки моро сиҳат мекунад, ин иммунитети мо аст, яъне антитела ҳосил мешавад. Вақте ки шахс ин бемориро, яъне, мегзаронад ва сиҳат мешавад, антитела, чӣ хеле ки медонед, иммуноглобулинҳо ҳастанд, иммуноглобулин G ва M, чӣ хеле ки шумо медонед. Ва пас аз оне ки иммуноглобулин G мемонад дар организми вай, ҳамон шахс Мо ҳамина гуфта наметавонем, ки ҳамун иммуноглобулин то чӣ қадар муддат метавонад бошад дар организми мо, ки моро тавонад, ки повторно вақте боз ҳамун вирус дохили мо шуд, моро муҳофизат кунад. Ҳамина ҳеҷ кас гуфта наметавонад, вале аз опыти бисёр олимое, ки дар ҳамин соҳа кор мекунанд, мо аллакай, ман канали Ютуб дорам, агар ягон каси деги бошад, бо доктор Ҷон Кемпл Кабс деги ҳастам, унам ҳамин масъала таҳқиқот мебарад. Мегӯяд, ки бисёр олимон дар ин ақида ҳастанд, ки иммунитет, скорее всего, устойчив аст, лекин чӣ қадар мумкин, солҳо, 10 солаҳо, 5 солаҳо, ҳеҷ кас гуфта наметавонад. Лекин ин маънои ӯро надорад, ки мо бояд эҳтиёт накунем. Однозначно ҳеҷ кас гуфта наметавонад. Ба ҳамон хотир иммуноглобулин G, яъне ки чӣ қадар аст, иммунитет чӣ қадар меравад, давом мекунад, боз такрор шуда, албатта, докторое ки пеш гуфтанд, ҳамина гуфта наметавонем. Ҳамина ҳамин ҷа ман мехоҳам ҳамина қайд кунам, ки мардуме ки ҳозир гузарон, ҳамина дар саршон гиранд, ки мо бояд набуроем, гардем, ки мо дигар бемор намешавем. Мақсади ҳамин суҳбат мо бояд ҳамин бошад, ҳамин дар ҳамин савол. Муроҷон, шумо ягон гуфтанӣ доред? То он ҷое ки ман фаҳмидам, шумо бештар тарафдори фарзияи доктор Ораш ҳастед. Агар шумо розӣ бошед ё розӣ набошед, ақидаи худатонро баён кунед. Алло. Ман як чи гуфтанӣ ҳастам оиди, балки фарзияи доктор Ораш, балки дар таҷрибаи худамам, шахсан ман худам бемория гузарондам, муддати хеле шуд гузарондам. Ман ҳозир агар ҳисоб карда бароем, ин средства индивидуальной защита, ин халатое ки ҳастанд, ба ҳама стандартҳо ҷавоб медиҳанд. Новобаста ба ин одамо сироят меёбанд, новобаста ин сироят меёбанд. Барои ҳамин, новобаста аз ин сироят ёфтанашон, ман фикр мекунам, ки ба ин беморӣ, дар ҳақиқат ин нав аст, ман фикр мекунам, ки ба ин беморӣ дуюмбора одам сироят намеёбад. Мумкин аст, дар муддати як муайян бошад, лекин дар таҷрибаи худам дидам, ки одамое ки сироят ёфтанд, то ҳозир қатъи мо кор карда истоданд, айни замон ягон рецидив, яъне барқароршавии ҳамин беморӣ, дуюмбора сироят ёфтан дучор нашудааст. Лекин ин маънои он надорад, ки одам агар сироят ёфт, ман дигар касал намешавам гуфта, бехад пеши бемор дарояд. Вай барои дигар ҳамкороне ки сироят наёфтанд, метавонад хатарнок бошад. Барои ҳамин қадар одам метавонад истифода барад. Ман фикр мекунам, ки дуюмбора намешавад. Бо умед дорем, ки сироят нашавад. Қамариддин, марҳамат. Чӣ хеле ки ман медонам, чӣ хеле ки фаҳмидам, дар Тоҷикистон мисли Россия духтуроро отдельно дигар санаториё бурда дар он ҷо намемонанд. Барои ҳамон то что ва ё даже СИЗ мепӯшанд, даже средства защиты доранд, ҳамаша риоя мекунанд дар ҷои кор. Ва не обязательно говорить о том, что они заражаются именно на работе. Они могут дома заразиться, они могут на улице заразиться, или же это может быть ошибка их применения СИЗа вообще. Поэтому вот я так думаю. Фикри шумо, дуюмбора сироят ёфтан мумкин ё не баъди шифо ёфтан? Қамариддин, фикри шахсии шумо. Фикри шахсиам: бале, мумкин. Мумкин. Ташаккур. Муаллима Ахмедова, шумо чӣ ақида доред? Не, ҳозир ҳечи гуфтанӣ нестам. Шумо ҷавоб надоред. Умарҷон? Фикри шахсии ман: аз моҳи декабр то ин моҳ чанд моҳ мешавад? 5 моҳ. Аниқ ҳеҷ кас бемор намешавад повторно. Ташаккур барои ақида. Хуб, то ҷое ки ман дида истодаам, ҳама комилан фикру ақидаҳои худро гуфта, ибрози фарзияи худ, ибрози ақидаи худро ба таври шаффофу мушаххас гуфта истоданд. Ва ман боварӣ дорам, ки аз ин суҳбате ки мо имрӯз омода кардем, аз ин суҳбате ки мо имрӯз барои тамошобинон матраҳ сохтем, саволҳои зиёдеро матраҳ сохтем, гумон мекунам, ки онҳо барои тамоми тамошобинон муфид буд. Ва боқӣ як саволи дигар мемонад, намедонам, саволи муолиҷа. Ва гумон мекунам, ки муолиҷаи ин хел беморон дар ин площадкае ки мо муҳокима мекунем ва он мақсаде ки мо дар ин ҷо матраҳ сохтем. Агар мо ҳозир дар бораи муолиҷа сухан кунем, ин бозам ҳамон суҳбати бисёрам тахассусӣ шуданаш мумкин. Барои ҳамин ман пешниҳод мекунам, ки масъалаи муҳокимаи муолиҷаи COVID-19-ро барои духтурон, барои намояндагони ҳамин соҳа алоҳида агар матраҳ мекардем, бисёр хуб мешуд. Барои тамошобинони оддӣ гумон мекунам, ки ин суҳбати мо дар бораи муолиҷа чандон зарур нест. Лекин агар, муаллимои азиз, шумо зарур шуморед, шумо агар гӯед, ки ин барои ҳама зарур аст, биёед, муҳокима мекунем. Лекин ман гумон мекунам, ки дар бораи муолиҷа ин як суҳбати тахассусӣ бояд бошад. Чӣ гуфтед? Шумо дуруст гуфтед. Чӣ гуфтед, дӯстон? Шумо дуруст гуфтед, ки дар бораи муолиҷа бояд ки мутахассисои махсус бошанд, ки бо ҳамин бемориҳои сироятӣ, оризаҳои он кор мекунанд. Ҳозир дар байни аҳолӣ мо бояд ки дар бораи пешгирӣ гап занем. Пешгирии асосие, ки доруворӣ намебошад, пешгирии асосӣ хоби нафс, хоби ором, ки тааллуқа ба наафтанд, изолятсия кунанд, гигиенаи шахсиро риоя кунанд. Дар вақти баромадан, агар иҷозат дода шавад, агар ба он нафар аз 60 сола ёштар бошад, агар ҷавонтар бошад, ниқоби тиббӣ пӯшанд, дастпӯшак пӯшанд. Аз хона, аз кӯча омада, хона ба ҳама чизе, ки дар дасташон буд, бо маводҳои тамизкунанда тоза кунанд. Ҳамин чизро мо гуфтан мо дар кор. Дар байни аҳолӣ ин аҳамияти калон дорад. Дар бораи муолиҷа ин як соатҳои соатҳо дар бар мегирад, ки мо муолиҷашро аз рӯи протоколҳои Ҳатман шояд ки рӯзҳои наздик ҳамин суҳбата барои махсус духтурон омода месозем. Хуб, муҳтарам иштирокчиёни барномаи имрӯза, яъне ки суҳбати имрӯза, муаллима гуфтанд, дар бораи пешгирӣ камтар суҳбат кунем, камтар гуфта гузарем. Ҳар яке шумо, дӯстони азиз, табибони ман, ҳар яке як роҳи пешгириро бигӯед, ки ҷамъулҷамъ ҳама баъд ҷамъбаст мекунем. Масалан, Гавҳар Саидмуродова, як роҳи пешгирӣ аз шумо, як роҳи пешгирӣ аз Умар ва дигарон. Марҳамат. Хӯрокро дуруст истеъмол кунед, хӯроки ғизои сафедадор бошад, хӯрок. Ташаккур, хӯрок. Марҳамат, Умарҷон, як тавсия оиди пешгирӣ аз шумо. Аз якдигар 2 метр дур истодан. Социальная дистанция, масофаи иҷтимоӣ. Устод Қодиров, як тавсия аз шумо. Овоз ҳаст? Овоз ҳаст. Мешнавед? Тавсияи ман асосӣ: дастҳоро тез тез шустан дар кор. Дастҳои агар вай бошанд, дар рувора ва чашмову даҳан боз задан дар кор нест, дастҳои ношуста эҳтиёт кунанд. Муаллима Ахмедова, як тавсия аз шумо. Ҳама тавсияҳоро ҳар рӯз якчанд маротиба аллакай ҳама донистанд. Фақат мехостам, ки халқи Тоҷикистон маданияти тиббии худро баланд бардоранд. Вақте ки маданияти тиббӣ баланд аст, ин саволҳо ҳамаш худ аз худ ҳал карда мешавад ва халқи мо ҳамеша саломат мемонад. Раҳмат. Ташаккур. Қамариддин. Ношение масок и перчаток, и самое главное — это не впадать в панику, так как врачи Таджикистана очень даже хорошо справляются. Мы это видим по результатам наших проведенных опросов. Поэтому главное не читать различные СМИ перед сном, особенно те, которые мы заметили, что особенно те, которые выздоравливают и выписываются домой, они по ночам не могут засыпать. Это связано с тем, что и мы выяснили и поняли, что это связано с тем, что они перед сном смотрят новости, смотрят, читают СМИ, поэтому желательно тоже высыпаться и не читать перед сном различные информации, особенно ложные. Марҳамат, Муроджон Гадойбоев. Муроджон, як тавсия аз шуморо мешунавем. Бале, ташаккури зиёд, ки сухан дод. Ман бениҳоят хурсандам, ки ба ин конференсия иштирок кардам. Як тавсия аз тамоми халқи Тоҷикистон хоҳиш ва илтимос кардам: ягон доруе, ки противовирусный, зидди вирусӣ, баъд ферон, циклоферон, дигар вирус Бо доруҳои зиддивирусӣ ҳастанд, илтимос, истифода набаред. Ягон хел пешгирӣ намекунад, шумо ягон хел профилактикаи доруворӣ надорад. Муаллима Гавҳар Саидмуродова гуфтанд, ягон хел пешгирӣ надорад. Аз шумо илтимос, хӯроки серғизо хӯред, дар хона бимонед, тамом. Ташаккур. Инҷо Зуҳуршо Раҳматуллоев ҳам мехоҳед, ки ягон тавсия дода бошед ба ҳамватанони азизи мо? Албатта, тавсияи асосии он, устод, он аст, ки мо бояд, албатта, чӣ хеле ки қайд кардан духтурони азиз, табиати, яъне маданияти тиббиро хеле баланд бояд кард. Ва ҳар як, барои худам шахсан қайд кардам, гарчанд ки медонам, ки чӣ кор кардан лозим аст дар ин ҳолат, дар айни ҳол худам дар Тошканд ҳастам, дар Ӯзбекистон. Хушбахтона, хеле корҳои хуб шуда истодаанд дар ин ҷо. Масалан, шуштани даст, маданияти тиббиро баланд кардан, ниқобу перчатки пӯшидан ва, албатта, ба паника дода нашавад ҳеҷ кас. Ва, албатта, ҳамчун намояндаи ташкилкунандаи конфронси Зум ҳамин рӯз сипоси худамро мехоҳам баён кунам ба ҳар яктаи шумо, дӯстони азиз, духтурони азиз. Мо дуогӯ ҳастем ва бисёр тарафдори шумо ҳастем ва ҳамдард ҳастем бо шумо. Ташаккури зиёд. Ташаккур. Умарҷон, шумо чӣ гуфта? Агар имконият бошад, дар охир як муроҷиати кӯтоҳ дошта бошем ба тамоми духтурони Тоҷикистон, ки айни замон, новобаста аз оне ки вазъият бениҳоят мушкил аст, мубориза бурда истодаанд. Бовар кунед, ҷон дар хатар аст, лекин мубориза бурда истодаанд ва барои ман шахсан, барои ҳама онҳо қаҳрамонанд. Ва бояд ба ҳукумати Тоҷикистон низ муроҷиат кунем, ба хотире ки мутаассифона дар агар дар Душанбеу дар Хуҷанду шаҳрҳои калон, агар ки ба духтурон, агар ки баъзеашон худашон ҳам харанд, яъне ки ҳамон либосҳои муҳофизатиро, дар қишлоқҷойҳо ва духтуроне ки дар маҳалло кор мекунанд, онҳо мутаассифона ҳамин имкониятро надоранд. Аз ҳамоно хоҳиш мекунам, ки аз ҳукумат хоҳиш мекунам, ки ҳамонора ақаллан ҳамонора сахт дастгирӣ кардан нако, ба хотире ки ин ҷанг аст. Дар ҷанг намешавад, ки беяроқ ягон солдата ба ҷанг равон кунем. Яроқ, духтур яроқ надорад, ҳамон либосаш, ҳамон худаш яроқ аст. Мо ақаллан бояд ҳамина мо таъмин кунем, ақаллан. Муроҷиати ман. Ташаккур, ташаккур, Муроҷон. Ва як тавсия аз ман, дӯстони азиз: ҳатман дар хона бимонед, безарурият ба ҷойҳои ҷамъиятӣ наравед, безарурият кӯча набароед ва бештари вақти хешро дар хона гузаронед. Хуб, муҳтарам иштирокдорони ҳамин конференсия, мо бисёр хурсанд ҳастем ва аз номи худ ба ташкилкунандагон ва тасмимгирифтагони ана ҳамин конференсия ташаккур мегӯем, аниқтараш ба ташкилоти хайриявии ҷамъиятии «Пешрафт». Барои иштирокатон ба шумо ташаккур мегӯем ва ба шумо низ пеш аз ҳама лабай. Бахшиш, охирон чизе ки мехостам гуфтан, чунки ман аллакай 8 рӯз шудааст ҳамин бемориам мегузаронам. Албатта, ман ба ҳоли тест намондиям, барое ки ман хона ба мемонам. Ман бисёр хуб дарк мекунам, ки ман зараррасон ҳастам нисбати гирду атроф, лекин мехостам як чиза қайд кунам. Ҳам дуруст, табибон бениҳоят корҳои бузург карда истоданд, лекин ба нафароне ки касал шуданд расониданиам, ки ҳеҷ вақт аз ёди Худо наравед, барое ки аз ҳама пештар, ба фикрам, шифоя Худо метиҳад. Он чизе ки аз сар мегузаронам ин як ҳафта боз, ба Худо, ин мӯъҷиза аст, ки ман ҳоли нафас мекашам. Ин ягон ҷои тарсу ваҳмам нест, лекин ман умедворам, ки Худоро аз ёд намебарам. Мо ҳам аз номи тамоми онҳое ки дар ин конференсия иштирок карданд, ба шумо, Раъно Муҳибуллоева, тезтар шифо ёфтанро таманно мекунем. Албатта, имони мо, боварии мо бар Худо бузург аст. Ман мехостам инҷо боз як масъалаеро матраҳ кунам, аммо вақт мутаассифона рафта истодааст. Шояд ки дар конференсияҳои оянда дар бораи психосоматика суҳбат кунем. Инҷо бисёр гуфтем, ки мо, мисалан, паника накунем, воҳима накунем, ба таҳлука наафтем. Ин ҳамаи масъалаҳо бо психосоматика вобаста доранд ва гумон мекунам, ки агар мавриди дигар мо суҳбат кунем, ҳатман ан ҳамин масъаларо гуфта мегузорем. Психосоматика бисёр чизи муҳим аст. Боқӣ, дӯстони азиз, биёед, ба ду саволи тамошобинон ҷавоб медиҳем ва бо ҳамин хайру хуш мекунем. Шарипова Ноас Шарипова савол медиҳанд: «Уважаемая Гавҳар Мирбакаевна, скажите, пожалуйста, какова обстановка с заражением детей в Таджикистане? Есть ли случаи заражения у нас?» Гап дар бораи кӯдакон меравад. Кӯтоҳ. Ман бисёр ҳозир хушбахтам, ки ҳозир ягон кӯдаки бемор ба беморхона, ба назди мо муроҷиат накардааст. Лекин оиди он кӯдаконе ки Аз оилаҳое, ки бо ковид мусбат дар беморхона бистарианд, бисёр хоҳиш мекунам, ки дар хона бошанд. Як аломатҳое, ки аломатҳои мизерные симптом мегӯем, ки аз клиникаи шахсии Шифо як-ду кӯдак омадааст, аз он оилаҳое, ки бо ковид мусбӣ хоб рафтанд, ин хуншории таги дастон ва баромадани бусурот мебошад. Дар баъзе кӯдакон диданд, лекин он кӯдакон, ки аз ҳамин оилаҳо мебошанд, бисёр бо ҳолати сабук ва беосеби шушҳо ин бемориро гузаронданд. Аз ин мебарояд, ки кӯдакон ҳам бемор мешаванд, лекин бисёр бо намуди сабук. Лекин регистрация, тасдиқ кардани ин кӯдакон ҳоло ягон ҷоба нест аст. Барои мо шӯъбаи кӯдакона ҳоло накушодаем. Мо аз рӯи нақша дар Истиқлол, беморхонаи Истиқлол метавонистем шӯъбаро кушоем, лекин аз Худо ба сад бор шукр, ки набудани кӯдакони бемор, мо он шӯъбаро ба одамони калонсол додаем бо бемории ковид-19. Ташаккур, ташаккур. Дар охир дуо мекунем ва аз даргоҳи Худованд талаб мекунем, ки ҳарчи зудтар ин бемориро аз ватани мо ва умуман аз тамоми ҷаҳон барканор созад, мардуми мо, мардуми ҷаҳонро дар паноҳи исматаш нигаҳ дорад ва махсусан кӯдакони азизи моро бигзор онҳо ба воя расанд, хушбахт шаванд. Ва умуман мақсади асосии суҳбати мо ҳам ҳамин буд, ки мо ҳарчи бештар маълумот диҳем, мардуми хешро огаҳ созем. Бо ҳамин вақте ки барои мо ҷудо шуда буд, мо бештар аз 2 соат суҳбат кардем. Ман сессияи худро ба охир мерасонам ва барои ҷамъбаст суханро ба Абдуллоҷон Қурбонов медиҳам. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд ба тамоми нафароне, ки имрӯз иштирок карданд, барои вақтатон, устодони азиз, духтурони азиз, қаҳрамонҳои мо, ва ба тамоми бинандагон ташаккури зиёд. Хотиррасон мекунам, дӯстон, ки мо дар сомонаи Пешрафт якум тамоми рақамҳои боварие, ки қайд шуданд, менависем, дуюм рақамҳои он духтуроне, ки розигии худа медиҳанд, он рақамҳоро менависем, севум мо ҳаракат мекунем тамоми он нуқтаҳое, ки дар он нуқтаҳо тест гирифтан мумкин аст, онҳоро ёфта, бо суроғаашон дар сомонаи худ дарҷ кунем ва охирон ба он тамоми саволҳое, ки имрӯз мо натавонистем аз ҳисоби вақт ҷавобҳоро дастрас кунем, ҳаракат мекунем, ки бо духтурони муҳтарам мувофиқа карда, ҷавобҳои онҳоро гирифта, онҳоро низ дар сомонаи Пешрафт қайд кунем, ки тими Пешрафт бо ин чиз аллакай кора шурӯъ мекунанд. Бори дигар ба ҳама ташаккур. Сиҳату саломат бошед. Худо нигаҳбонамон. Ташаккури зиёд. Абдуллоҷон, ман бисёр мехостам, ки айни ҳол модератори техникии мо ҳамаи микрофонҳои моро гирон кунад, барои он ки айни ҳол ман аз ҳамаи иштирокдорони анамин конференсия даъват ба амал меорам, ки ба ифтихори тамоми духтурони рӯи дунё ва аз он ҷумла духтурони Тоҷикистон ҳамакаса дар охир қарсак мезанем. Муаллима, қарсак мезанем, ҳамакаса қарсак мезанем ба ифтихори табибон. Саломат бошед, то вохӯриҳои оянда. Ташаккури зиёд.